Худоё, дар куҷо? Хуш омадедон кунӣ, марҳамат кунед, чорта чахчах кунед. Модари ман сафеди зиёд. Қурған ТЖ, салом алайкум. Қурған, чо кардӣ? Ман вай ба нависам, ҷавоб надод. Тавозӯи нафаҳмидӣ. Салом, Шаҳбозҷон, салом алайкум. Лайкҳои зане кунӣ, одам зиёд, дӯстонам. Шаҳбоз, читу? Ман имрӯз Қурған кор набаромадам, братҷон. Бегоҳ кор будааст. Отдых мекунем имрӯза. Эҷодӣ, салом алайкум, хуш омадӣ, бародар. Кулуча қабл лайка тепсараш зан. Тавозуна нафаҳмидӣ, Қурған. Чӣ гап буда? Скартровш. Салом алайкум. Хуш омадед. Кулуча қапе. Маҳвашҷон. Маҳвашҷон? Қурған, чӣ хел Маҳвашҷон? А бача. Не, гап задам, ҷавоб надода ҳоле. Омидҷон, салом алайкум, хуш омадед. Ман декрети, салом алайкум, хуш омадед. Апашка, боло гузаре, кулуча қапе, кулуча додам. Мешеку мешам тез да. Шумо кунӣ ядам чахра кунем, ман ягон ссылки видеомо биёрам, инҷа монам. Ҳамин кисе надаромада, лайк намонда, обязательно даромада лайк коммента монад. Дӯстони азизам, Қурған мега, бародаро, шаветон мешавад, марҳамат кард, дастгирӣ кунед. Ман ҳамин ссылка манам мемонам, агар кисе хоҳад як дарод, як лайк хай монад. Шаҳбозҷон, чанд шудӣ, бира? Иншоаллоҳ омодоси гашта, бира. Ҳомидҷон, чӣ ту дига? Фая уз, салом алайкум, хуш келисиз, марҳамат, да боло гузаред, лайк шатта кунед. Қурғана дастгирӣ кунед, он бародаро, Қурғана. Привет, гуфтоза Қурған. Панҷакен ТВ, хоҳарам, хуш омадед, зинда бошӣ, марҳамат, да боло гузар. Фая уз, как дела, как жизнь? Все заходил, спасибо, что с нами. Шавка, ака, раҳмат, реклама. Ҳеҷ гап не, братҷон, ҳомиҷон, ман ҳамин ссылкае ки мондосам, даро як лайк, як коммент мон, брат, ҳамин видеои нави ман ва бо қара набарод 2 рӯз пас ман мекушам вай, короче, вай зиёд уже бо дига одамои. Ҳомиҷон, брат. Насиба Мусиқ, салом алайкум, хуш омадӣ, хоҳари ширин, марҳамат, да боло гузар, кулуча қап. Мега Фокус, салом алайкум, бародар, хуш омадед, марҳамат, да боло гузаред, бародароне ки омадозеду, ҳамон лайк як шатр занедон, ҳамин хуб мешавад. Қурған ссылка мондоза, бародаро, дастгирӣ кунед. Кулуча додам, мега, як бори дига навис, бародар, кулуча додам. Ҳомиҷон, ссылка мондоза, бародаро. Якта якта ссылкаҳои болои хай бинед, удалить кунедтон, агар возможностатон бошад. Дӯстон, Земфира, добрый день. Как там у нас друг? Я что-то не сказал, вы не ответили. Как там друг? Салам алейкум и приятного эфира. Спасибо. Гап нест, иштирок мекунем иншоаллоҳ. Яке соатҳои чанд дорӣ, брат? То соатҳои 10-11 кун, 10-11 уже ман саҳар тер мехезам, вай мекунам. Как ты, Земфира, Земфира, как ты, лайк бо санг зане меша, меша хоҳарҷон, зинда бошӣ, раҳмат. Хоҳари ширин, раҳмат, раҳмати калом барои омадан, барои дастгириён. Мегӯи дароидон, дастгирӣ кунедон. Мега фокус ман ба зангулаш набудам. Мега фокус дидӣ ҳастам. Чӣ намедонам, ман ҳамин одамо бо зангулаш будам мехешудагӣ. Мега шудум, мегӯяд. Қурғон мегӯяд, мега шудум, мега дига канага ягон гап ҳаст. Ҳай, короче, бародарҷон, ман ҳастам ата. Юсуф, салом алайкум, хуш омадӣ бародарҷон, марҳамат куҷо додам, лайк як шарта кун. Қурғон алайкум салом, нормально. Пока температура держится 41-42. Опа, бача. Ещё меомадӣ больнице. Эх, ну чё гапай, чӣ гапай. Дӯстон, ссылкаҳои боло мерафтагӣ удалить кунедон. Ку бишед мешам, ку бишед мешам, гуфтозам бародарон, сайти Қурғон таҷои ман ҳам дароед, ман ҳам бо занголаш чик кунед, пик кунед, баса. Ҳомиҷон, ман давно шудагим, мегӯяд. Я хотел поехать к нему, хозяин не разрешает. Как, почему не разрешает? На работу не опускает, что ли? А, что-то писали, извините, почему мне не прочитаете? Хомиджон, привет, друг, как дела? Я это прочитал, ты не слышал? Хомиджон, друг, привет, как дела? Кто-то фая уз, почему мне эълон мешаванд? Бародаро, Қурғон таҷи мегӯяд эълон, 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 дастгирӣ кунед, мо ҳам медорем дастгирӣ мекунем. 15 канал дорад, эфираш бе марҳамат. Серьёзно, арӯз надорам, овозе зинда бошӣ, раҳмат. Нашуд рӯша сиё кард Қурғон қати админ дурӯғ мегӯед. Хе, бо чӣ гапе, бача? Арӯз наёфтӣ? Салом Маҳмуд дада, созе лайки қабл, зинда бошӣ бираҷон. Чӣ то худат соз, саломчо хуб? Насиб шудем, насиб шудум ҳаш. Насиба, Насиба, Қурғон, Насиба ман ҳастам, нестам кунӣ як бинам. Мона Насиба нуҳум, агар набошӣ ак канали ман бура сразу какол ваяш қиди бушав. Саломи дӯстон, салом алайкум дӯсти азизам, хуш омадӣ, кулуча қаб лайк шарта кун. Овоз чӣ гуфтосад инҷа кунӣ, овоз кунем, Қурғон эб. Қурғон пешам набурои, морда муродда мекунам. Меҳрино, салом алайкум хоҳарам, хуш омадӣ. Қурған овоз чӣ мехел гуфтасан, овоз чӣ ба худмон недовольны Қурған? Овоз чӣ ба мо недовольны? Насиба шафтам апаҷон шидам. Меҳрима салом созӣ, саломатиё хуба. Меҳрнор дига соз ҳама хоҷагиё тинҷ. Э шӯхӣ мекунам ба ӯрӯси метон. Шӯхӣ мекунӣ ба ӯрӯсот метон. Видеои навда коммент мондум бин мегӯй. Кира мегӯй Қурғана? Овоз якта сообщество мо ҳами эфира. Э овоз як сообщество мо эфира кардем. Биёя эфирои ту мерим 20-25 кас зан ҳамун як бор гуфтӣ ки хеле шавқат дар эфиро додам мӯл, баъди ҳама эфирои ту зиёд шуд, аммо тамом кам шуд. Қурған теҷе 849 шудум мегӯй Насиба. Хайрат намешудиам ба сарат мерафтам. Ха-ха-ха Қурған сози саломатиё хуба. Падару модар созанд. Созам ака, шумо созем худ. Не ман ҳаминҷа ҳаматон шудосум ака. Насиба манам шудум та чун нашуда бошӣ биша хоҳар агар. Ман ҳамин ссылкаи мемонам ба ҳамин ссылка даро як лайк як коммент мон бо манам даромада туро ба ответ метиҳам. Қурған чота вая гирифт. Овоз Қурған чота дасташ белу каланда гирифт ҳушёр боша. Чӣ гапе ҳаста? Э куҷо мерим вай Меҳрноз? Ягон гапи дига не, чорта кадин гап зан инҷа Қурған оли акун гапи сар кард. Хай бай бай мерафтам. А? Чӣ гап буд? Чӣ гап буд? Ин чӣ рӯзгор аст? Вале ҳамин овоз вай мон гуфтам гурехт биромад барам. Хай бесоле. Одами Насиб эй бародаро канали нав дароятон дастгирӣ кунедон. Вообще канали нав будааст. Дароятон дастгирӣ кунедон ша. Насиба жду мегӯям ҷон. Рӯз дидам боз як бори дигар. Ҳомидҷон теҷе ман шудум 841 481. Раҳмат. Бародаро худо хоҳад ҳозир одам мебиёд похоҳаро эфири сообщество монда. Омидҷон, брат, ҳамин вай ба даромада ссылка ба коммент, лайк, хай, лайк коммент намонем, лайк мондем, братҷон, ҳамин видеои ман мондагӣ ба. Чӣ ба ҳама хаб кард? Лайли, лайли, лайли ҷон, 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 эҳ, маро бикуш ба чашмам, сари бозор омадӣ, вой, вой. Насиба, чӣ хеле саломатиё, хуб, хоҷиго тинҷ, гап бозан, аз куҷои ту то, Насиба? Хуш омадедон, дӯстон. Кисе омад, марҳамат кунед, як салом, як алек кунед, марҳамат кунедон. Чашми нироғи доғат, модар набинад доғат, модар бинад, набинад, вой, вой. Раҳмат, овоз дидам, раҷон, зинда бошӣ. Чашми суроғи админ меравам, сообщество кун, акаҷон, нав имрӯз канал кушодам, як дастгирӣ. Имрӯз наметавонам, Насиба, худо хоҳад, дигар рӯзҳо биё, хай, мекунам. Та ҳозир не, хай, истовали канала нав, худо хоҳад, мекунам сообщество, ҳозир наметавонам. Ваъда додагӣ як ду се кисам, онҳоро мемонам, Насиба хоҳарам. Абу Абдуллоҳ, салому алайкум, хуш омадед, марҳамат, дар боло гузаред, раҳмат барои лайк, ключи қапед. Насиба, фаҳмидӣ, хоҳар? Якду одам ваъда додагиам, онҳоро мекунам ин рӯзу пага, пага не, фардаҳо, агар хоҳӣ, марҳамат, мекунам. Абу Абдуллоҳ, ссылка мондозад, бародаро, дароед, дастгирӣ кунед ссылка аш ба. Нигоҳи модар набинад доғе. Гап занед, чӣ хаб ҳама? Насиба чӣ гуфтӣ? Духтарак, имшаб меҳмони ман ҳастӣ, офати меҳмони ман ҳастӣ, дилбари ҷон, бо вафо ширин забон, пешам биёри ҷон. Агар дар гиря карданҳо ба зери чашми ман. Марҷон, салом алайкум. Бародар, хуш омадӣ. Раҳмат барои Абдуллай Кӯчақаб. Агар гирён раҳмат, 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 дӯстонам, раҳмат. Чор нафар як гап занед. Салом алейк бар ҳаматон. Шаветон мешавам, мегӯяд Умарҷон, марҳамат кунӣ. Насиба куҷо рафтӣ? Насиба Марҷона. Ислам ТВ, салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузар. Кулча қабл лайки як шатта кун, братҷон. Добрый день, апашка, салом алайкум, хуш омадед. Дар боло гузаретон, марҳамат кунедон, кунӣ. Лайкҳои монетон, як камтар дига одам ҷамъ шава. Калита партофтам, брат. Ислам, ман сразу меби салому алейкум мекунӣ. Калита метиҳам. Апай, добрый день, даромадам, видеоҳотон имрӯз дидам. Видеоҳои последниятонро лайк ҳамаш бо мондам. Чор видеои ахиронро надида будам, ки апа даромадам, дидам. Соз, раҳмат. Хуб мешавад, раҳмат, апашка, худатон соз, салом ҷо хуб. Нуралиев, салом алайкум, бародар, хуш омадӣ. Марҳамат, дар боло гузар, кулча қабл лайк шатта кун, бе кунӣ чор чахчах кун. Бародаро, ман Насим Насиба ссылка мондоса. Насиба хоҳарам, ссылкаҳои болото як удалить кун. Ду се ссылка дорӣ, хотя бы сеташа удалить кун. Насиба, раҳмат барои омаданотон. Ман ҳаминҷо панҷ нафар, якдигаре як дастгирӣ кунӣ, кунӣ. Насиба одами нав дакадани мо. Насиба, ҳамин дар апаи добрый день набоши, биша. Марҷон, бишетон, бародаро, касе нест. Насиба хоҳарам, ссылкаҳои болои удалить кардӣ? Ссылкаҳои болото удалить кун, хоҳарҷон. Апаи добрый день бошаветон, ссылка мемонанд, дастгирӣ кунедон, хеле хуб мешавад. Апаи добрый день имрӯз дидам, Муродило вай мондастона, сообщество монда. Ислам бошаветон, бародаро. Насиба 12 шуда мегӯянд. Добрый день, апашка. Насиба, Раҳмат, Нуралиев бародаро дастгирӣ кунедон, Насибаи дастгирӣ кунедон, Ислом ТВ дастгирӣ кунедон. Касе метавонад як поделиться кунад ҳамин вая эфира, ки одам ҷамъ шавад. Парвин бародар, салому алайкум, хуш омадӣ, боло багузар, марҳамат. Кулча қаб боло багузар. Добрый день, апашка бародаро, ссылка мондозам, марҳамат, кадом одам дар ҳамин апашка нест, марҳамат карда кани дастгирӣ кунедон. Насиба, даро бишав шуданата. Насиба, ссылкаҳои болото удалить кун, ки 300 секунда мерӣ. Охо, Насиба, ту хело ссылка мондосе, Насиба. Бисёр ссылка мондосад Насиба. Анами хеле мешавад, агар одаме ки ссылкаҳошо уд намекунад. Дӯстонам, бед якдигарро хафа накунем, ссылкаҳотонро уд кунедон. Насиба, ссылкаҳото уд кун. Касе ман нест мегӯям, бишен, мешавам. Парвин. Гузаред, касе нест бишавед. Добрый день бошавед. Умарҷон меши Насиба мусиқ шудам та 12 шав манда мегӯяд. Парвин мегӯяд Нуралиев бошам мешавам та мегӯяд. Ту якдигаре тез дастгирӣ кунедон, дӯстонам. Нуралиев, жду вас мегӯяд, добрый день. Апашкаи даромада Нуралиев нашуда бошед, бишав. Добрый день, Ашножон, я алкожон. Парвин, номери телефон монди, удалить кун. Добрый день, я аллакажа шавед. Номерои телефонто Парвин удалить кун, ссылка мон. Номери телефон монди. Насиба, ба Худо худат Абу Абдуллоҳ. Абдуллоҳам бурафта, хайр, як кайф карда мебиём. Хел мешавад, чӣ мекунӣ? Парвин, наметавонам, аллако шудӣ. Роми Таҷики, салом алайкум, бародаро, хуш омадед мегӯем. Роми Теҷики дар канал омад, канали хело хуб дорад, дар каналаш мебелҳо, марҳамат кунед, дастгирӣ кунед. Чӣ ба чанд канал дорӣ? Кӣ манда шед мегӯяд Парвин. Парвин, ссылката намондаги, чӣ хел одам ҳамаи боло ба як ссылка дошт. Бародаро, ссылкаҳои болои удалить кунед, илтимос, илтимос. Хоҳиш мекунам, 9 нафар та ҳаминҷа. Салом алейк ба ҳаматон. Одамое ки ссылкаҳошон дар боло удалить намекунанд, як як 305 минута мераванд. Илтимос, удалить кунед. Дӯстон, бетон якдигар ба вай нашавем. Як даромад тамом мешуд. Насиба нафаҳмед, Насиба куҷо шуд? Насиба ҳамин Насиба нафаҳмед, чӣ хел фаҳмонем? Хайр, биё гӯр яктона. Хуш омадан, хуш омадан, боз омадан. Ҳамин Ҳомиҷон даромадам, видеои мондагим вай монди, лайк монди, бираҷон. Акай Темур, хуш омадед, дар эфирҳои моям меомадагед. Э, зинда бошед, братҷон, зинда бошед, раҳмат барои омадан. Акаҷон, братҷон, якта сообщество монед ҳамин эфира. Ассалому алайкум ба ҳама дӯстон. Алейкатон салом, раҳмат, хуш омадед, бародаро. Мана Темур дар канали мо имрӯз ки иштирок доранд, хело канали беҳтарин. Дароед, дастгирӣ кунед, дароед, ба эфирашон мебиёед, хеле одамо дастгирӣ мекунанд. Марҳамат кунедон, эфирҳои хуб мегузаронанд. Акоҷон, якта сообщество акун хай шумо манед, бо хай мо ама вақт эфирҳои шумо Ду-се бор мондем, бо мемонем худо. Русия Русим Рисуем Рисуем Месси бародар хуш омадӣ, марҳамат дар боло гузар. Лайк шарта кун, ключа қап. Ключа додам, лайк мон бараҷон. Бародаром Тимур 88 хело эфирҳои хуб мекунад. Дароед дастгирӣ кунед. Дароед шавед. Раҳмат бараҷон, дароед дастгирӣ кунед. Ин хело эфирҳои хуб, хело дастгириҳои хуб мекунад. Оинаи Рашт, салом алайкум, хуш омадӣ бародар. Марҳамат ключа қапу лайка шарта кун. Ключа додам бараҷон, ключа додам, ключа додам, лайка монду. Хуш омадед ҳаматон. Ҳеҷ гап не брат, гапи ҳаққа мегӯям. Кай Темур гапи роста мегӯям, ки реально конкретно эфирҳои хуб мекунӣ, дастгириҳои хуб мекунӣ, гапи ҳаққа гуфтам брат. Ҳамин добрый день дар ҳаминҷа ссылка мондоз бошад, бародаро шавед дастгирӣ кунед. Оинаи Рашт ключа додам бародарам. Лайк як шарта кунам, агар лайк ту жалко набошад. Ме ключа додам ку Рисуи Месси брат, ключа даст ку. Бародарон, мана акаи Темур ссылка мондозанд, кадом одамое ки мехоҳад каналиша пеш барояд, эфирҳо бибиён дастгирӣ кунад, ҳамин канал ба дароед. Ресуи Месси ссылки канала мон бародаро, дароед дастгирӣ. Парвин ссылка мондозад, дароед дастгириш кунед. Оинаи Рашт ссылка мондоз, дароед дастгириш кунед. Зинда бошам бо китоби тоҷикӣ, миллати оворадорам зинда бош. Дароед бародаро, ҳамин ссылкаи мон бародар мин даст дароз кард, бо дӯстӣ мехоҳад. Вақте ки ҳамин кабутак ҳамин ссылкаиша мон бародаро, вай бародар бо шумо дӯстӣ мехоҳад. Дароед шумоам дӯстӣ кунед. Ромил ждат дорам мегӯяд Оинаи Рашт. Аз шумо чӣ мерад бародаро, дӯст шудан ин кори хубтарин. Аз он рӯзи дар ин дунё. Раҳмат акаи Темур, шумоам ба раҳмат. Росташ ки хело рост эфиротон мега, хело роҳат мебарӣ, мешинӣ, гапҳои шуморо гӯш мекунӣ. Дурахши ситораҳо, салом алайкум, хуш омадед, марҳамат, раҳмат барои бечорум лайк. Зинда бошед. Нуралиев, спасибо мегӯям. Бародаро, ба ссылки канали мондам наметавонам, охир бародаро бифаҳмед. Рисуи Месси мегӯяд ссылки канал мондан наметавонам, бародаро бифаҳмед. Бародарам, мардумам дар ҳамин эфир мебарам, агар ту бишудан ё туш ва ё бишудӣ, баъд намебиниша. Вот чом дела. Фаҳмидӣ бародарҷон? А так ҳозир ки мардум мана дидӣ, ҳамин кам шуд ми, ҳамино ссылки ту ба даромадан, гашта омадан наметавонанд, например. Мана ба акаи Темур ба дароед бародаро, хело канали хуб, хело дастгириҳои нағз мекунад, дастгирӣ мекунанд. Дароедтон, нигоҳ кунедтон бародаро, хело эфирҳои хушро мегузаронанд. Дароедтон шумонам дар ҳамин канал дастгирӣ кунедтон, иншоаллоҳ дастгириҳои хуб мекунад бародар. Гарантия медиҳам, хело дастгириҳои хуб мекунад. Одамое ки нав омадагӣ ссылки видео намонедтон, шумо ссылки видео мемонедтон ё одам ҷамъ мекунедтон ки лайк қапем гуфта. Ресуим жду гуфтоза. Ман ҳамин ресуим Парвиз 162 Парвин Хавалам Парвин гуфтед акаи Темур. Парвин якша апаи азиза, хуш омадед, зинда бошед апаҷон. Раҳмат барои омадан, қадам ранҷа карда омадагиатон. Шумо мана як эфирам сабшеста тонед, агар эфира сабшеста кунед, кани ҳамон одамои шумо як пара хӯра ҳамин эфири манам ба. Соз худатон нағз меян пашка, саломатиётон хуб ми. Рисуем фақат канал медарои значок як бор зангулаш қани видео значок ду бор пис значок се нуқтаи так ба таги омӯза мекунӣ. Парвин рисуем Месси мегӯяд шудам. Салом алейкум азиза апа, азиза апа салом додозан аки Темурсози тинҷи саломатӣ хуба. Апаҷон раҳмат барои омадан. Э апам ба худо гап нест, апаи азиза якта. Апаи азизам қалб кор кард мегӯяд ба худо ҳама вақт хеле об мехӯрам. Баҳор 26 лайк раҳмат хуш омадӣ. Апаҷон азиза як сабшест партова минкани эфира як бора ки шумоям эфира саб ба худо эфир баъд чой кардан успе намекунем агар шумо сабшест монед. Нависе ки додари ман омода дастгирӣ кунӣ. Бод бошӣ апам. Апа хар дар ин кор кард мегӯяд. Апаи азиза овораи нӯҳум километр мегӯяд ҳамсинф ҳастед? Кисе шавад то охири қазияш мегӯяд баҳор. Парвиз салом, Парвиз, Парвин дар инҷо ҳаст? Парвиз бо ки бошад? Э зинда боше, ба худо инҷо ҳозир ҷои шиш намеёбам не ки шумо сабшеста монда боше. Апаҷон дига саломатиётон нағз ми? Губи шер манда ки нашидай. Бародаро, мани ҳамин Темур апаи азиза хелҳо каналҳои хуб дароитон. Фаррухшо бародара хушомадед акоҷон мин додарам. 27 лайк ба раҳмат. Дар боло гузаред Фаррухшои ҳама хушомадед мегӯем бо қарсакош. Бахшиш Парвизҷон. Фаррухшои ҳама бо қарсакҳо во мехӯрем. Марҳамат дар канали мо хушомадед Темурҷон. Темурҷон дар шавед ҷӯраҳо. Манам ҳавара гуфтам Темурҷонмо шавед дастгирӣ кунед хело канали хуб. Ҳамин чи ба эфири ютуб боз нашуд. Акай Фаррухшо собшест ҳуй шуд. Вай сразу намешавад Фаррухшо брат агар вай шуда бошад. 5 рӯз дига пас, 6 рӯз дига пас бад мешавад. Сразу ҳар даш ҳуй намешавад. Раҳмат апаҷон. Неки братҷон я эфира як сабшест сразу парта. Вай сразу ҳуй намешавад акай Фаррухшо. Я 4 рӯз 5 рӯзи дига мегузарад баъд ини эфираш ҳуй мешавад брат. Неки табрик шумои братҷон. Сабшест ҳуй шуда бошад табрик зинда боше мана аҳа. Эҳе. Иҷа қаторако ку қаторако ку қаторако ку акай Фаррухшо. Акай Фаррухшо сразу эфира акун брат ай худама якум вай партоед. Фаррухшо меши мегӯяд бародаро ҳамеша Темур, Фаррухшо, инаи Рашт, Парвин силка мондозанд, дурахши ситораҳо силка мондозанд, дароед дастгирӣ кунед силкаҳошон шавед гӯед ки шудем номурошон шавед якдигар. Наргиза Ҳайдарова салом алайкум хуш омадед. Ассалому алайкум Наргиза Ҳайдарова. Раҳмат барои раҳмат брат Фаррухшо боварӣ дорам без вай шумо ки шумо по-любому мемонед. Братҷон вай сразу вай намешавад. Так что оли ждать мекунед барои вайшам. Иншоаллоҳ мешавад. Ду як Баъди 5 рӯз ини ман ҳуй шуд ваяш эфираш. 5 рӯз ми 6 рӯз баъд ҳуй шуд. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, ҳозир одамҳо мӯл мешаванд. Фаррухшоҳ, ман инҷа, бародаро, дароед. Мана дидед, имрӯз ки Фаррухшоҳ 1000 рубл таъсид кард, сообщество шо ҳуй карданд. Марҳамат, шумонам илоҳи ҳамин хел рӯзҳоро бинед, миллион миллион подписчик ое гиред, фақат дӯстӣ аёд набароям. Ҳозир мебинам, братҷон. Ягон бидавед, Шавқат эфир дорад, кофе бепул, кофе бепул, рост. Марҳамат, дунё. Фаррухшоҳ, зинда бошӣ, раҳмат. Темур мегӯяд, 1040 будум, оинаи раш ҳам хеле истодааст. Значит, дунё, салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат, боло гузар, ключ тақаб, лайка шарта кун. Привет, чакан шудем, ресим, бародар, ёд ку ким бу, ким бу, ким бу, брат, хуш келисиз. Если узбек, пожалуйста, заходи, лайк ставь и будь с друзьями дружить, они тоже с тобой будут дружиться. Акай Фаррухшоҳ, шумо сета бошам, ман ба дуи нӯҳсад. Канали ман дигар буд, телефонум вайрон шуд, паролам. Баҳор, ки ту канала дига кӣ буд, кадом канал буд? Дунё, хуш келисӣ. Майли, акаи Фаррухшоҳ, раҳмат барои ҳамин омадана. Дунё, обуна мешавӣ, мегӯфтозанд. Дунё чото инҷа тормозить кард, чӣ гап боша? Фаррухшоҳ, раҳмат барои омадан, барои сообщество мондан. Ки Темур инҷа боша, раҳмат, бародаро, барои шумо. Инҷа ба худо, апаи азиза, не ки сообщество мондан, Фаррухшоҳ мондан, ки Темур чото одам нест. Апаи азиз, чӣ нависта бошам? Эфир дӯстлар, ин ба холам дунё, дунё, ини апаи азиза гуфтам, омад ба холам. Як эфир ба акаи Фаррухшоҳ параз намуд, я одам мӯл боша, нағз метиҳад. Примерно як рӯз эфир кардам, 24 соат эфир кардам, 28 соат додама. Ҳаминаш точно мешавад. Парвиз, ту шудӣ? Ман шудум. Парвин, акаи Темур мегӯ, шудӣ? Ман шудам. Парвин, бародар, чанд бор уже гуфтанд, шудӣ, нашудӣ? Ҳамин бародар ба як даро камин лайк мон бу. Баҳор, 22 шудам, мегӯ. Фаррухшоҳ, ссылка мегӯ, 4 соат, 4 соату 28 соат додама. Короче, 28 соат дод. Унҷа агар мумкин зиёдтар медод, ба ҳамин хел дия. Короче, вай ҳамин ссылка о боло рава, всё равно ягон кам камтар как вай мебурад. Ва ҳамрӯз смайлик бозиам мӯл буда ҳамон эфир. Одам ба зависит, одам ба ки, Фаррухшоҳ. Просто ин ютуб ҳамин нағз, ки сразу баъди вай метиҳад. Эфир теҷе, салом алайкум, хуш омадӣ, бародарҷон, раҳмат барои лайка. Дурахт шудум, раҳмат. Тимур, саломат бошед. Дурахт ситораҳо мегӯяд, Темур, саломат бошед. Темур, ба дарои чави шумоам дастгирӣ кунед, лайка мемонед, хело эфирҳои хуб мекунанд. Якаи Фаррухшоҳ ба дароитон, эфир теҷе ба дароитон, саломи дӯстон ба дароитон, бародаро, хело ба якдигар вай кунед. Намеши Баҳор, Баҳор акай Фаррухшо гуфтасан, намеши Фаррухшо шудум, раҳмат бародар. Шудааст Фаррухшо. Санҷар, салом алайкум, гап yo'q. Санҷар, пожалуйста, заходи, ключ бери, лайк в эфир ставь. Спасибо, что приходили. Ин аз тарафи апаи Азиза омадасан ин одамо, точно. Гап yo'q. Санжар, вот сюда заходишь, вот где 29 раз прижал, и все, и заходи, ссылку ставь, дружи, друг мой. Эфир теҷе шав мешавам, мегӯяд. Баҳор меши, мегӯяд Дурахши Ситоро. Баҳор 26 шудум, мегӯяд эфир. Зарина Рустамова, салом алайкум. Хуш омадед, апашкаи хоҳаре дар боло гузаре кани. Дурахши ссылка, Дурахши ссылка гуфтозан. Баҳор шудум, бо занголаш бушав, мегӯянд аки Темур. Баҳор, куҷо шудӣ? Зарина, лайк ставь, як ключ дал, пожалуйста, заходи, тоже ссылку ставля. Вот сюда заходим, лайк ставим и приходим и дальше. Хорошо. Если все хорошо, ссылку ставь, пожалуйста. Мы тоже тут посмотрим с тобой, кто дружится. И будешь, друзья, Фантик. Зинда боши, ҳозир гуфтоз будам, ки Фантик бо роҳӣ мекунам эфира. Привет всем. Зарина. Вот я подписался, тоже подпишись, видел? Возанголаш. Зарина, я уже подписался, подпишись, если что. Если что, я в эфир лайк не ставил, тоже лайк ставь, пожалуйста. Народ, чтобы побольше был. Кида шудагим набошум, гап зане, Дурахш Ситораҳо мегӯяд. Ман омадам, омаданат раҳмат, бародари азиз. Зарина, 53 шудум, мегӯяд эфир. Зарина. Хорошо, Зарина мегӯяд. Дурахш 274, раҳмат барои дастгирӣ. Баҳор мегӯяд бародаро. Абду Вали, салом алейкум, привет тебе, дорогой друг. Пожалуйста, заходи, лайк ставь и ссылку ставь. Будем дружить, будем рад. Зарина, я с вами жду. Зарина, ба холам дар Ӯзбекистон, я акаи Темур ами Ӯзбекистоне гӯяд, ки мо нам шудим. Шавад. Абду Вали, спасибо, что заходил, друг мой. Ключ я дал, лайк ставь и давай, добро пожаловать к нам. В эфире будем дружить. Куки мара дастгирӣ мекунад, Фантик мегӯяд. Добрый день, ссылка. Добрый день, апашка. Инҷа бошед, ссылкаи монед. Ҳама мепарим, апашки добрый день дастгирӣ мекунем. Бародаро, хело сабабҳое мегиред он. Добрый день, 450 омадам, мегӯяд Баҳор. Раҳмат барои дастгириётон, апаи добрый день. Спасибо, Вали, мегӯяд. Вали, вот 31, 32 лайк ты ставь, ну, пожалуйста, ссылку ставь, если мы с тобой не дружим, если будем дружить. Зарина, 56 шудум, менам дӯст болин, гиринган меҳмон монҷилга. Бахшиш, агар хато хонда бошам, Зарина, дӯст шудам, мегӯяд Дурахши Ситораҳо. Даро дӯст шав, холам. Баҳор, чанд қа шуд гуфтосам, Баҳор. Ҳами акаи Темур рост чӣ қа шуд гуфто, 25 гуфтосам, 25 шудум, шудум, шумо ҳам шавед. Баҳор, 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 гапи ҳаққам рост чанд бор ман хондум. Абдували, шавед, мешавам. Абдували, друзья просит, что ссылку ставь, тоже будем. Инга Юлдуз, ассалому алайкум. Хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузаред. Мана Инга Юлдуз омад. Лайкҳои эфира монед, друзья, лайк в эфир вставляйте, будьте с нами. Абдували ссылка мондозад, дароед шавед. Абдували, если можно, ссылку канала поставил бы, очень был, я сам заходил бы. А так через ссылку видео не могу. Ну, если ничего, заходи вот на эту ссылку, коммент, лайк ставь, я зайду попозже с тобой подружусь после эфира. Раҳмат, Енга Юлдуз. Енга Юлдуз, ҳамин бародаро дар ҳаминҷа дар Ӯзбекистон ҳастанд, гӯи лайкҳои эфири мо на як забони ӯзбекӣ хеле русим ссылка мегӯяд. Баҳор, ҳамин акаи Темур ба шудӣ ё не? Баҳор, бародаро, якдигарро дастгирӣ кунед, бехафагӣ. Ҳамин апаи добрый день дароед, ҳама хабар гиретон. Акаи Темур ба шудӣ ё не? Баҳор, чанд бор пурсидам акаи Темур тура. Бародаро, касе ссылка мондозад, ин барое ки дастгирӣ дӯст бо линк кайта гираман мегӯям. Акаи Темур гуфтозам ки дӯст шавед, мехоҳам, бародарони азиз. Хелоҳо сабаба мегирад, касе дарояд ҳамин апаи добрый день ба дастгирӣ кунад. Илтимос, дастгирӣ кунедон, илтимос, мегӯяд Баҳор. Баҳор, ман чанд бор пурсидам то акаи Темур ҳаминҷа чанд бор нависада шуди ё не? Баҳор, хоҳарими, апаими, нафаҳмидам. Тоҷикӣ монданам дастам. Бародарон, хуш омадедон, зинда бошедон. Барои омадан лайки эфира монед, ключҳои қапед. Солихам ТВ, салом алайкум, хуш омадед, марҳамат, дар боло гузаред, ключа қапед и, пожалуйста, лайк не забудьте эфир ставить. Ҳомиҷон, Ҳомиҷон, шавед, мешавам, Баҳор мегӯяд. Баҳор, гапа ҷавоб наметиҳем, шудӣ ё не, Темур акаба? Дӯстон, хуш омадед. Ман ҳаминҷа медароем, ман ҳаминҷа сиду дидем, касе ҳаминҷа як чалла бизанад, хуб мешавад. Медонам ки тоҷикӣ медонем, бародарои дар инҷа омадагӣ дар Ӯзбекистон. Ман инҷа истодем, гуфтам ки Юлдуз гӯед ки лайки эфира монанд, илтимос. Ку бишед, мешавам, дӯстон. Акаи Темур мегӯяд, бародаро, бишед, мешавам, акаи Темур. Добрый день, раҳмат мегӯянд, ҳеҷ гап нестай. Добрый день, мана бародаро, ҳама ҳамин добрый день дастгирӣ кунад, сабабҳои хубе мегиред. Солихан ТВ, пожалуйста, к нам, пожалуйста, не забудьте лайк ставить. Я честно не знаю, в каком языке что пишете. 275 шудем, дурахши ситораҳо. Добрый день мегӯяд. Имомалиҷон, салом алайкум, хуш омадӣ, бародарҷон. Кани лайка шатта куну ключа қаб, братҷон, дар боло гузар. Ключа додам, брат, ин кара уже навис, ключат ҳаста уже, братҷон. Дорогие друзья, кто лайк не ставил, заходите и проверяйте вот тут, где 33, и ставьте лайк, чтобы побольше лайк был, побольше народа. Вот Салиххан, я уже дружился, если что, со мной не дружился, дружись, пожалуйста, и лайк, эфир поставь вот тут, пожалуйста. Салом, Имомалиҷон, ки ҷой даҳӣ, додарҷон, камнамо шудӣ. Ҳа, Имомалиҷон камнамо шуд. Рисуим яку ҳашт, рисуим яку ҳашт омадам, мегӯяд Баҳор. Рисуим, бародар, дар ҳаминҷа боши, ҳамин вая гиру вай парто. Эфира гир да вай мо сообществомон бо одам мултар ша, братҷон. Акаҷон, ҳозир як ссылка монум, дарои конкурс ман иштирок дорам, дарои коммент монем, навишта ман. Братҷон, ссылката мана ҳамин таги мани ҳамин видео ба Эмомалиҷон мемонӣ, мани ҳамин видео ба даромада лайка мемонӣ, обязательно медаром, ман дар эфир намедаром, братҷон, намешавад. Солиҳ ТВ, Салҳам ТВ, Темур просит дружить, он тоже уже с вами. Брат, Эмомалиҷон, ман ҳамин ссылка ба даро ҳозир ки шарақ ҳамин ссылката парто, обязательно медаром, мемонам коммент. Манда кризис. Салом алайкум, хуш омадӣ. 500 000 лайк, зинда бошӣ, лайка шаттагар бошӣ, зинда бошӣ. Ин ҳамин лайк васле рим нахисоса хай. Братҷон, ман ҳамин ссылкаи дидим, ин ҳамин ссылка ба даро ки забони ӯзбекӣ медонад, бародаро, гӯед ҳамин лайки эфира монанд. Рисуем чо карди, якта сообщество намондӣ? Жду все мегӯяд, акаи Темур мегӯяд, все жду. Бародаро, кадом одаме ки дар акаи Темур нест, боз мегӯям, хело эфирҳои хуб мекунад, марҳамат карда даромада дастгирӣ кунед. Барои каналҳотон хоҳедон ки бисёр дастгириҳои хуб шавад, дар эфирҳои акаи Темур дароедон, марҳамат дастгирӣ кунедашон. Каме лайк мекунед, бо дигар канал дорад, дастгирӣ мекунад, ман шумо 100% гарантия медиҳам. Не, медаром обязательно, братҷон. Ссылки каналотонро монедон, бародаро. Рисуем мегӯяд. Солихан ТВ, я тоже дружился и дружись. Шаҳртуз Сити, салом алайкум. Бародар, ҳамин лайка як шатта кун, марҳамат, ключа қаб. Азизлар, Шавкатҷон, салдар эфир киргиз лайк тимтинг. Э, раҳмат, дурахши ситораҳо, ба худо фаҳмидам ки гуфтост ки лайк монетон, раҳмат. Шаҳртуз Сити, ссылкаи вай додам, ключа мондам, манда ключ наете. Ключ ҳаст ку, брат, саққи суханат. Бародаро, ҳамин дароедон акаи Темур. Шаҳртуз омад, бародаро, дурахши ситораҳо омадагӣ. Саломи дӯстон дар инҷа, бародаро, ссылкаҳошона хабар гиред, дӯстӣ кунед, нависед ки мо дӯст шудем. Бародаро, мана Солиҳон, ман дӯст будем, кайтаран. Темур мегӯяд, Солиҳон, ман дӯст шудем. Солиҳон ТВ, меҳмон будем. Солиҳон ТВ, мана чанд кас шудааст, шавед, ман худам шудам яктеш точно. Бародарои, дастгирӣ кунедон, кани якдигарро дастгирӣ кунедон, дӯстони ман. Сборни Ислом, салом алайкум, раҳмат барои лайк, марҳамат, ключа қаб, братҷон, ключа додамата, брат. Ман канал надорам, мегӯяд. Барои омадани раҳмат, Нуриддин, хуш омадӣ, бародарҷон, марҳамат, дар боло гузар, ҳамин лайки дастои золотои атқади бизан ки лайк парида рафтан гирад. Таомҳои балаззат, хуш омадед, марҳамат, дар боло гузаред. Чӣ хел ҳолу саломатиҳои хоҷигӣ ҳама тинч. Дӯстоне ки лайк мондаги, лайкҳои моне, ключҳои додам, Нуриддин додам ключа, куб бишед, обуна. Бародаро, Нуриддин рекламисти як беҳтарин, дар каналаш рекламаҳои хуб мекунад. Куб бишед, обуна бишед, фақат лайкҳои занед, лайки эфира монетон, илтимос, дӯстоно, одам зиёд шавад. Нуриддин, Эфир сообщество. Солиҳон раҳмат. Хуш келисиз Солиҳон. Админ ку биша обуна, ман ту ба обуна намешавам бародарон, ман ҳамин Нуриддин ба намешавам. Аллоҳ э гум кун. Ту медонӣ бо ҳамин корро мекунӣ, а Нуриддин? Хай майла. Ҳоле эст. Ҳоле бест, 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 бест. Ҳоле эст. Ҳоле исто, ҳоле исто ин кори кара. Ҳоле исто, ҳоле исто. Лайка мо акун лайки эфирамон лайк намемонем мебиёӣ. Тамомҳои ба лаззат лайка монедон. Раҳмат дӯстон. Шаҳртуз Сити ман обуна шавед бародар, савоб мегиред мегӯяд. Дастгирӣ кунед якдигарро бародарон, дӯстон. Кадом одамое ки омадан хай ҳам ту канал надоранд, ҳамин бародаро ба шавед, ҳеҷ гап нест. Ҳоле исто Нуриддин, ҳоли ин кора давша набарод. Бише ханда карангир Нуриддин. Тамои ба лаззат ҳамеша ми шумо чо кардӣ? Ягон чи намешавам. Эфира би ҳама бирома баъди ҳамин вай шудам рафт гузар акнун эфир сообщество кун. Лайк ҳам мебиёй намемонӣ, а? Сборни ислом бародаро Баҳром медиа, Баҳром медиа бародарам, магар дар ҳамин канал набошӣ, Сборни ислом ба ман ҳастам дошна. Ин канал набошӣ даро шав, ман мана шудамата 70 шудӣ бародарҷон. 70-ум одам ман даро шав ми отписаться кардӣ. Э ма какой отписаться кардӣ гирифтӣ? Э ини вай тамом гуфтам Нуриддин, э ба худо вай монда ганда кор кардӣ. Сорбон дӯстум раҳмат. Какой отписаться кардӣ? Бо отписаться гӯ. 36 лайк зинда бошӣ Нуриддин. 36 лайк ҳам монда бошӣ бо даро эфир сообществомо. Барои ки видео датровара мана қариб дига вай кардӣ. Медонӣ ки видео залал дора? Соли ТВ ТВ дӯст bo'lminsanmin. Булш Шаҳртуз мегӯяд булша биттан подписаться намекунам. Булша битетон подписаться намекунам. Зинда бошам бо китоби тоҷикӣ миллати оворадор. Нуриддин ҳоли исто, ҳоли исто. Салом алейк апашка, добрый день, чӣ хеле мегӯяд Шаҳртуз. Раҳмат Нуриддин. Раҳмат браҷон, раҳмат соз шумо кардед Шаҳртуз. Ключ мара гиред. Э не ключат бистад браҷон. Ман чӣ ключ ту? Эълон кунед админ обуна бишавам. Бародаро ҳамин Нуриддин хело реально канали хуб аст. Касе мехоҳад дарояд дастгирӣ кунад. Каналаш ба рекламаҳои хуб мекунад, не ки рекламаҳош пулакист. Сразу гуфтам на рекламаҳош пулакист. Медароедтон чақчақ мекунедтон. Хай 37-ум лайк Руслан студия. Салом алайкум, хуш омадӣ бародарҷон. Чӣ тур чӣ ҳол дорӣ? Саломҷон хуб. Як додари Шаҳртуз дорум, вай дига хел шумо ҳам набошед. Додам ключ братҷон. Хай шуморо фаромӯш кардем. Шуморам фаромӯш кардем. Шартуз, як шартуз ҳаст. Нуриддина дароятон дастгирӣ кунедон, рекламо мекунад, рекламош пулакӣ, бародаро. Ойбек, салом алайкум, хуш келисиз, брат. Пожалуйста, лайк эфир ставь и ссылки ставь, ключ я отдал. Ойбек, через апай азиза, ман ами одамо омадоса. Солеҳ ТВ, ати раҳмат. Эм устод, салом, бародар, хуш омадед. Эм устод, раҳмат барои омадан, ҳазор раҳмат. Эй, Ойбек, спасибо, Ойбек, ссылки ставь, друзья дружить будут и тоже дружить. По-моему, мы с тобой друзья, да, по-моему, или нет? Ну, если посмотрим. Сборный ислом ман ба шудӣ, ман ба канала, ани канали Баҳром Медиа ба шудам. Устод, чӣ ту, усто? Шартуз, куҷоед? Як гап дорам, шумо да мегӯед. Добрый день, пашка. Канали худум удалить кардам. Ҳам Шартуз буд, як канал дошт, я? Ду беғарз ин ду канали дига дорам, раҷон. Руслан, ду канали дига дорам беғарз ин. Эм усто, куҷо шуде? Соз мебра. Хай, соз бошед, ҳама вақт саломатиятон хуб бошад, дар ҳама вақт дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ойбек ссылка мондоза. Ойбек, Ойбек, брат, очень эта ссылка. Ойбек, так не делается, брат. На эфире это очень, очень, очень. Я лайк ставил, Ойбек. Если что, заходи мне тоже на ссылку, лайк ставь. Вот видишь. Вот эта ссылка, Ойбек, ставлю. Заходи, лайк, коммент ставь, пожалуйста. Канали намекушоям дигар, канал намекушоям дигар. Бо чӣ ба Шартуз? Касе меша рақамаша нависад. Ссылку ставь, заходи, лайк, коммент поставь, Ойбек. Маҷ Маҷнун ма Дияр. Маҷнуна Дияр, салом алайкум, хуш омадед. Марҳамат, да боло гузаред, пожалуйста, лайк. Хей, лайк ставьте и будьте с нами, друзья. Эм устод, ссылка мондозам, бародаро, дароятон хабар гиретам. Дӯстон, ман метро да ха фаҳмо. Гап нест, зинда боше. Шартуз. Друзья, кто лайк не ставил, вот 39 нажмите, и там, чтобы побольше стал. Ик. Ик, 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 спасибо. Гиран, Гиран метям. Эхей, мана. Ман худамро борҳо мерондаям. Дигар канал дар кор нест манда. Чӣ ба Шартуз ин хел шудӣ, брат? Чӣ ба ин хел? Кадоме манда бо панҷ канал обуна мешавам, мегӯяд. Касе ман мешавам панҷ канал вех. Вақт is your own. Я, честно, тебя очень хорошо не понимаю. Спасибо тебе, спасибо, спасибо, спасибо. Апаҷон, бешӯхӣ намегирам. Канал як дарди сар, канал як дарди сар. Ба худо, ҳамин гапа не ки ҳаққа. Насиҳат 20 20, э, раҳмат барои 41-ум лайк, бародарон. Насиҳат 20 20 бо 10 канал дастгирӣ мекунад. Марҳамат кунед, Насиҳат 20 20 дароед, дастгирӣ кунедашад, ба эфирош марҳамат бед. Ман 10 канали оригинал дора, ин чиза шумо ба гарантӣ медиҳам. Ассалому алайкум, салом, азизи Индия. Раҳмат, Муҳаммад Мустафо, хуш омадед, бародари азиз. Спасибо, что заходил, лайк ставьте, пожалуйста, тоже будьте с нами. Ассалому алайкум, салом аз азизаи Индия. Раҳмат, раҳмат. Ҳамин рӯз ки бисёр одамо ини апи азиза омаданд. Сомонҷон, салом алайкум, раҳмат барои омадан. Сомонҷон, лайк шарта кун, ключа додам. Муҳаммад Мустафо, хело гап, номи хуб будааст, хело хороший ном. Админ, номерота те, брат. Номерома дода будам ку, Сомон. Омон, лайка мон, братҷон, лайка. Ман бо менависам, хай, братҷон, навис ба эстичо ватсап 8 926 440 28 28. Лайкҳои монетон. Сомонҷон, лайки зан, сараш гирён шавад. Раҳмат, Сомонҷон. Мана номерои ман, братҷон, ягон вай бошад, нависам инҷа, вайба навис, ватсапба ё бо менависам, ҷавоб метиҳам. Муҳаммад Мустафо, не очень. Ссылку ставь, брат, я тоже с тобой подружусь. Поставь ссылку, я тоже подружусь буду. Тел ҳозир, брат, накун, дидост ки вай рафтоса. Эфир рафтоса, братҷон. Ман номро удалить кардам. Муҳаммад ТВ, Насиҳат 20 20 мегӯем. Насиҳат 20 20, ҳамун як канал хеле бара лайка монди, раҳмат. Бес чорта чақчақ кун. Чорта исту чақчақ кун, ҳаваяш басай, ман инҷа эълон кардозам, бародаро. Насиҳат 20 20, мани Муҳаммад ТВам 20 20, бародаро, дароед, 10 канали оригинал дора, дастгирӣ кунед каналош, ояндааш хуб, шумоам дастгирӣ мекунед. Добрый день, агар апашка набошед, да ҳамин Насиҳат 20 20 дароед, обязательно шед, дастгириҳои хуб мекунад. Ҳо, мегӯм, хело номи хуб ку, барои ҳамин вай кардам. Муҳаммад Мустафо, мана марҳамат кунӣ, ман даромадам, мана ман лайка. Баъд агар кунӣ, канали нав воли чӣ надоштааст ку, як ссылка мемонам. Муҳаммад Мустафо, дӯстам, агар муваффақ шавад, ҳамин ба дарои як лайк, як камемон, братҷон, раҳмат. Бо ягон видео мо шавад, шумо мо медароем. Апашкаш, ягон чӣ гуфта бошум, гап занед, ҳозир худум занг мезанам, мегӯяд. Касе шавад, бародаро, ман ҳамин Муҳаммад чи Хатлон Тҷ, мана Насиҳат 20 20 ба дигар каналҳош омадааст. Мегӯм, брат, бес чорта мардум шавак шавак кун, дидед, барои 20 10 канал дорад, дастгирӣ мекунад. Касонеам ки мехоҳанд, ба ҳамин канали марҳамат дарон, дастгирӣ кунанд. Аллоҳ розӣ бошад аз шумоям, Аллоҳ розӣ бошад, раҳмат. Шартуз мегӯям, ман дирӯз номероша гирифтам. Амруллоҳ, салому алайкум, хуш омадӣ, бародарҷон, дар боло гузар, лайка шатта кун, братҷон, ключа қап. Зинда бошед, раҳмат, дӯстони азизам, раҳмат. Муҳаммад Мустафо, раҳмат барои омадан, барои дастгирӣ. Амруллоҳ бародар, ман додамат ключата, қап ключи, лайка мон бес. Дӯстони азиз, ҳамин Насиҳат 20 20 10 канал дорад, 10 канали оригинал. Кадом одаме мехоҳад, ҳозир ки Насиҳат 20 20 мебиёд, ссылкаша фир мекунад, дароед, бишед, коммент монед, ба эфирош бедон. Баъди эфир апай Зебо ТВ номероша гирифтам, мегӯяд. Фаровон ба 45 лайк. Насиҳат 20 20, бародаро, мана дид. Уже 4-5 канал қиди омад, бародарон, дӯстон. Насиҳат 20-20 касе мехоҳад, ки каналаш 10 канали оригинал шавад, марҳамат кунад, дарояд дар канали Насиҳат 20-20. Дурахши ситораҳо ссылка мондозад, дӯстони азиз. Ин усто мегӯяд: Муҳаммад Мустафо, 39 шудам. Муҳаммад Мустафо, дӯстам, ин усто ба даро дӯст шавед шумоям, то охира ин бародарам қити шумо дӯстанд. Руслан студия мегӯяд: бародаро, ссылка мондозам, марҳамат кунедон. Бо борон дод, ман ба дастгирӣ кунедон, ман ба 5 канал шуморо дастгирӣ мекунам. Бародаро, ҳамин Насиҳат 20-20 омадозам. Мана Зарина, пожалуйста, заходи вот на эту ссылку, лайк, коммент поставь, Зарина. Я после эфира, может, тоже зайду тебя, проверяю, лайк и коммент поставлю. Я с тобой дружу уже. Похар, бародаро, мани инам канали Насиҳат 20-20. Дунё Теуз, салом алайкум, хуш келисиз, пожалуйста, заходите. Дар боло гузаред, чой поя гиред, резед, бизанед. Ссылкаи моне имрӯз канали Фаррух ба омада, саҳар ҳақорат карда, вай рӯша сафед мекунад, худаш тоза мегирад. Имрӯз канали Фаррух, канал Фаррух омада. Вай шайх мусулмон нест. Ина канали ман блогерам ба хоям шайх гуфтоса буданд, ки кисе беш бахшиш пурсидоса буданд. Бародарон, дӯстон, ман инҷа кисе ссылка мондозад, дастгирӣ кунедон якдигара, илтимос. Дӯстон, ҳамин ссылка мемонам. Ман Насиҳат 20, бародаро, ба каналош омадоз дилозедон, 10 канал дарояд, дарояд даст. Насиҳат исто ссылката мон як, бародаро, кунед тои дарон лайк бас. Насиҳат 20. Солеҳҷон, салом алайкум, хуш омадӣ, бародари азиз. Ключа қабл дар боло гузар, раҳмат барои лайкат. Кадом одамоне ки мехоҳанд, ки дар ҳамин канали дарон лайк коммент монам, марҳамат, ҳамин ссылкае ки ман мондозам, лайк коммент монедон. Оинаи раш мегӯяд: се кас кор ки илтимос мекунем, мана имрӯз баҳодо. Оинаи раша дарои се канал дар кор будааст, дастгирӣ кунед, хело сабо. 59-ум Зарина жду мегӯяд. Зарина, оинаи раш мегӯяд, жду, се канали дига дар кор гуфтосад. Апаҷон, каналатона удалить накунед. Апаҷон, каналатон удалить накунед. Конечно, канала удалить бо накунед. Апаи, добрый день, фикраш. Дӯстони азиз, Насиҳат 20-20 ҳозир мебиёд, ссылкаши мемонад, дароед, як дастгирӣ кунед. Хело Насиҳат 20-20 ба оинаи раш набошӣ, ман ҳамин канал ба даро, ман ҳамин хел ссылкара дидӣ, ман ҳамин хел каколчикаш бишав, 10 канали оригинал дорад, дастгирӣ мекунад, ман гарантӣ метиҳамата. Дӯстон, шавад як як, агар ин қим мӯлашам набошад, як як ссылкаотон удалить кунедон. Шартуз дилум монда мара ай ҳама канал. Э, апаи, добрый день. Ҳар чиз, агар инҷа чиз гӯӣ, гап кунӣ, сар ба дар мешавад. Ҳар чизе оила накунед. Бадхоҳи касон ба мақсад нарасанд, гуфтааст. Бадхоҳи касон ба мақсад. Бародаро, ҳама ҳами апаи добрый день ам проверка кунед, дастгирӣ кунед, хело хуб мешавад. Касе мешавад коммент монад ба бо маям ба ҳозир. Бародарон, шавед, коммент монед. Насиҳат 20 ба 10 канал қади дастгирӣ мекунад, 10 канал қади подписаться мекунад атона. Диёр ТВ 614 бо зангулаш мегӯ. Диёр не, бихолам, Диёр, Диёр. Бародаро ва хоҳаро, як дастгирӣ кунед, манам мазор шавам, мегӯяд Амрулло. Бо ссылки каналата мондозем, ссылки вайта. Дӯстони азиз, ссылкаотон як як удалить кунед, он бахшиш дия, просто залал доштааст, ссылка бисёр боло равад. Якта нимта ба гап надорам. Хуштарзи ҷаҳон дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. Солихам жду. Солихам, ба метавонӣ ки як забони ӯзбекӣ бихолам нависӣ, баъд мефаҳмад. Оини раст, я тоже жду, мегӯяд Зарина. Шаҳртуз рафтӣ, мегӯяд апаи, добрый день. Насиҳат жду, мегӯяд Насиҳат. Ба даромаде каме лайкам монедон. Шаҳртуз рафтӣ, мегӯяд апашка. Всем спасибо, всем спасибо, гуфтосад Зарина. Зарина, если чё, заходи на эту ссылку, камин лайк ставь, очень буду. Вахш 51-ум лайк, зинда бошӣ. Салому алайкум. Номи Насиҳат 20 20 будааст. Бародарон, мана Насиҳат 20 20 бо ба дигар каналаш омад, дароитон. Насиҳат 20 20 меша э бес Насиҳат 20 20, ба худо бес чорта ҳам ту. Раҳмат бароям, медонам ки ту, бародар, дастгирӣ мекунӣ. Ман ҳамин ссылка ба касе дарояд, як лайк камен монад, бародарҳо. Шафқат мондосад ссылка. Нумка нӯҳ канали монда, обуна шавед, ман дар канали шумо обуна мешавам 100%. Ҳамин Амруллоҳ Раупов даро, 10 канал дорад. Ман ҳамин Насиҳат 20 20 камен памин кун, гӯша ҳозире ки шавад, мешавад. Анавай каналош мӯл, дӯстам. Дар ҳамин канали ман дароедон, бародаро, лайк камен монедон дар ҳамин видео. Қурған теҷиам канали 20 20 Насиҳат, бародаро, мана ёсетон омадоса ба ҳамаи каналош. Муҳаммад Мустафо, ман бо панҷ канал шудум, бародаро. Муҳаммад Мустафо ба панҷ канал шудам, мегӯяд. Мешам, мегӯяд, дароед, дастгирӣ кунед. Дӯстони ман, як як ссылкаотон удалить кунедон, хело миннатдор мешавам. Раҳмат барои омадан, барои дастгириётон. Хело ман хурсанд, ки ҳамин қадр дӯстҳо мебиён. Оинаи раст мегӯяд, ду 24 тис Шаҳртуз сити шудум. Шаҳртуз сити ссылка намондааст ку, ин мондааст ку, ана канали асосӣ. Шаҳртуз бародар тв ман набудагамада, мана марҳамат шудамада, брат, бишав ба ман, бишав. Як лайк ҳамин ссылка мемондӣ, ба худо хелоҳо хурсанд мешудам. Братҷон, ягон сообщество намондӣ? Шаҳртуз кӯшони ён, салому алайкум. Инам бародаро, вай Насиҳат 20 20. Шаҳртуз бародари азизам, якта вай мо якта сообщество мо ҳамин эфира, братҷон, бинем чӣ хел мешавад. Пакаи дигар рӯзо корам, ба худо хело миннатдор мешавам, ки ҳамин як камтар одам ҷамъ шавад. Худат мефаҳмӣ, ки соат ҷамъ каросе мешавад. Канали гуфтӣ будам, ана ҳамина канали гуфтагим будагим ҳамина. Шаҳртуз бародарҷон, дидам, даромадам, набудагам, шудамада обуна. Обуна шав, ҳамин ссылкае ки мондам, як лайк, як каме моням мешавад. Агар ҳай як сообщество мо ҳамин дастаташна, братҷон, хело миннатдор мешавам. Сообщество мо, сообщество чӣ ба маҳкам бра? Ҳозир дидам ки ялаю, ҳозир дидам ҳуйку, братҷон. Нигоҳ, авторский гирифтагӣ чӣ? Ислам, ассалому алайкум, марҳамат, хуш омадед. Лайк ставьте эфири, пожалуйста. Асламлар, Пожалуйста, друг мой, спасибо, что приходили. Спасибо, что приходили. Заходите, пожалуйста, вот тут лайки, где 54, 55 сделайте. И ссылку вставляете. Гӯш кун, шарту ягон видео ягон одам монди вай кардан чи маҳкам кардан чи? Хай, бираҷон, раҳмат, ҳамин мо бошида бошем. Мани насиҳат 20 бародаро омад, 20 шарту ссылка бидаро, як лайк ҳамемон. Хай, вай нашавад, ҳеҷ гап неста, шуда боши ҳамин асос. Мо ба Амруллоҳ Рауф мегӯяд: бародаро, дастгирӣ кунед ҳамин насиҳат 20 20. Ҳамин Амруллоҳ мегӯяд: ман ба нӯҳ канали дига ҳазор мешуда бошам, намедонам, мана дастгирӣ кунед. Дароед, насиҳат 20 20 10 канал дора. Эълон касе ба каналҳо шавад, ман ба 10 канал мешавам, коммент мемонам. Мана, бародаро, админ як марҳамат кунед, ҳама якҷоя дастгирӣ кунем. Меша касе нест ба ҳамон канални. Салом, дӯстон, дарояд, обуна шавад, ман гарантия медиҳам, ки шумо мешавад. Ман дар ин бача гарантия медиҳам. Бародарон, дӯстон, апаҳон, хоҳарон, апашкон, дар ман урс шумо ҳам ссылкотонро як як удалите ссылку, пожалуйста. Админ, ба ҳамаи каналҳо лайк мондум. Э, раҳмат, брат, дидам, ба худо дидам. Насиҳат 20 20 ба 10 канал омад, бародаро, лайкамон. Ман инҷа ин лайк 45 бошад, 10 лайкаш ин насиҳат 20 20. Раҳмат, братҷон. Манам, брат, ҳама вақт не ка ин видеоҳои нав шудан гира, интур лайк мемонам. Вақти ками нависӣ ҳозирон нест, братҷон. Имрӯз ки гуфт: хай, отдых кун, ҳоле отдых каросим, бо пага кор, 4 рӯз, 5 рӯз. Бародаро, якдигаре дастгирӣ кунед, илтимос. Ин ман ҳамин бародаро мебиён. Ҳе, чӣ мегӯӣ ба ина? Дӯстам, як бори дига ҳамин хел ин видео, худо, настроение нол мекунед. Медонам, насиҳат 20 бародар кор боши, кор бин. Бародаро, насиҳат 20 20 дарои дастгирӣ кунед. Амруллоҳ, ссылкаҳото удалить накунед, дӯстам. Ҳозир, пожалуйста, друзья, вверх ссылка, который пошел, удаляйте. Таджик ТВ, салом алайкум, бародар, хуш омадӣ, марҳамат. Кулуча қаб, илтимос мекунам, вай вай кунед, ки манда обуна шуд, серьёзно обуна мешавам. Бародар Амруллоҳ, ссылкаҳото удалить кун. Мефаҳмӣ, дар ҳамин эфират ягон эфир оли ягон рӯз сарти манам мебиёму манам ҳамин хел ссылка. Кто хочет, что я на него эфир, если когда-то присутствую, ссылку удалил, пожалуйста, только удаляйте, пожалуйста, прошу. Много ссылки пошел наверх. Пожалуйста, друзья, все прошу, прошу. Ойнаи Рашт, Амрулло, Амрулло, бародар, худо, фақат Амрулло, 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 дӯсти азизам, ссылкаҳото удалить накунед, 300 секунда роӣ мекунам, ба худо, бехафагӣ. Апаи, добрый день, бародаро, ссылка мондозад. Насиҳат 20 20 ба дарои шавед, бародар. Админ, ман баъди 300 роӣ кун. Ман э гап не, якта рава, нимта, ҳеҷ гап нест, братҷон, якта нимта ягон гап нест, просто бисёр рафтоза. Охи, Амрулло намегӯяд, ки ха омадам, бародар, ба залал накунам. Нигоҳ кун, насиҳат 20 20 ду, ҳоли ман болоше гуфтазам, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашта ссылка ҳоли экран боло рафтаги. Мегӯӣ, намехай, майла. Зинда боши, Амрулло, брат, барои фаҳмишад, агар нағз боша. Апаи, добрый день, дастгирӣ кунӣ. Амрулло, обуна шудум, мегӯяд. Амрулло, обуна шудӣ, ссылкаҳото удалить кун, дӯстам, 300 секунда роӣ мекунам. Диёр уз меши ё отписать ҳам якта нимта ссылкара, ман ягон гап надорам, не ки як одам ҳашта нӯҳта мобайни як экран боло нарафтан боло рафт, ин хело, бародаро, залал дорад. Я ман пурседон, насиҳат 20 20-та. Амрулло вообще гуфт, ки ман гапам намезанам, гап задинам намехоҳам, как хочешь, так пойми, я так делаю, правильно? Амрулло, зинда бошӣ, бародар, дӯсти азизам. Бародаро. Саломи дӯстон, дароед дастгирӣ кунед, илтимос, хело канали нағз, дароед насиҳате дастгирӣ кунед. Апашкаи дароед дастгирӣ кунед. Добрый день, апашкаи бародарони аҳли ислом, илтимос, хоҳиш мекунам, дароед насиҳат 20-20 дастгирӣ кунед. Роми ТЖК дар ҳаминҷа барои Гапзан ТВ омадааст. Эҳе, хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузар. Гапзан ТВ, ключи қаб раҷон, ключа додам. Илтимос, хоҳиш мекунам. Диёр бародаро рақс кароса Рамикс. Оҳо, бача, хуш омадӣ, зинда бош, барои омадан раҳмат. Рамикс рақс кароса, э у э у э. Диёр рақс кароса, бародаро, бед баробари Диёр як меларзонем, лезгинка мегирем. Рамикс, ключата дидӣ ку, чӣ хел даста ключ ҳаст, чӣ хел бо ключ тиамуда бра? Кадоми манда шаванд, ман мешавам ба панҷ канал. Салом дӯстон, мегӯяд, ба панҷ канал манам мешавам, марҳамат, ман ба шаветон. Дӯстон, дароетон ҳамин салом ба ҳама литат кунедон. Канали ман ҳамин салом дӯст ман ҳам медароед. Мебинед, ман ҳаминҷа ба ман ҳам хел шуд ки шумо ҳам хел кунед, дастгирӣ кунед, дед чӣ хел каналаш хин дароед шумоям. Диёр, ман инҷа ссылка мондааст. Ман Диёр набудагам. Диёр уз ТВ, бахшиш, мана ман аз ту шудам, то ҳоле ан шуда эфирам намегӯӣ ки админ бишав. Диёр набошӣ, да ман бишав. Диёр, ман ҳамин ссылка мемонам, ман ҳамин ссылка ба даро, як лайк, коммент мон, шав. Худо хоҳад, бо манам каналта хабар мегирам, Диёр. Диёр, слышишь, да, Диёр? Дӯстон, Рамикс бародар, ба ҳамин ссылкаҳото якта нимтеша удалить кун, дӯсти азизам. Ором Медиа, салому алайкум, зинда бошӣ, раҳмат, дар боло гузар, хуш омадӣ. Канин даро чор чахчах кун, гап занем. Диёр, ман шудам, Диёр, манам шудам, Диёр. Ба ответе, Диёр, чо кардӣ, шудӣ, нашудӣ, лайк мондӣ, намондӣ? Дӯстон, дар ҳамин ссылкае ки мондозам, касе мехоҳад дарояд, як лайк, як коммент мона, хелаҳо миннатдор мешавам. Бародаро, Рамикс ман инҷа аст, Роми ТЖК 231 бо зангула шудум бишав. Дӯстон, дароятон, ман ҳамин салом дӯстон, ман каналаш хабар гиред, ман ҳам чиқ кунед. Бироед, аз шумо чӣ меравад? Як дӯстам, мо шудем. 9 километр Лолазор омад, бародаро, хелаҳо эфирҳои хуб мекунанд, хело канали хуб. Касе мехоҳад ки ба 9 километр обуна шаваду дастгирӣ кунад, мана беҳтарин одамо дар канали ман имрӯзе ки омаданд. Дароятон Тимур, насиҳат 20-20, Фаррухшо, Ҷӯраҷон, салом алайкум, хуш омадӣ. 9 километр Ором Медиа, ман инҷа бародаро, ҳама ман ино ягон одамош ва гар нестанд. Дароед дастгирӣ кунед. Ҷӯраҷон, додам ключ. Апай, добрый день, дароед дастгирӣ кунед, хело миннатдорӣ мекунам, бародаро, хело сабоб мегиред. 9 километр бародаро, ҳаматон дастгирӣ кунед. Кун. Хуб, ман гуфтаам ки 9 километр бародаро, дароедон ҳаматон, ссылка монад, ҳама якҷоя стоп мекунем, 9 километр бимедароем. Беҳтарин дар канали 9 километр мебинедон, марҳамат кун. Кадоме да ман мешавам, мегӯяд, ман нависад, ман мешавам. Чӣ ба ки дар кор ҳаст, бародаро, фаҳме. Ором Медиам канали беҳтарин, бародаро, дароед, манам чик ссылкаш ҳам ту кунед. Барои тамомаш чӣ намера. 9 километр бародаро, ман ссылки канали ҳоли канали дуюмангешемон чорта панҷта канал дорад. Дароед. Минусовика, салом алайкум, хуш омадед, зинда бошед, лайк эфира монед, ключа қапед, марҳамат кунед. Пожалуйста, друг мой, лайк ставь и заходи, будем рада. 9 километр бародаро, гуфтаам, мана дастгирӣ кунанд, ман дастгириҳошо мекунам. Амруллоҳа дарои дастгирӣ кунед, бародар, Рамикса дарои дастгирӣ. Саломи дӯстона дарои панҷ канал ки дастгирӣ мекунанд, дастгирӣ. Ҷӯраҷон, ҳатман дароедон, бародаро, дастгирӣ. Добрый день, апашкаи дарои дастгирӣ кунед, хелоҳо сабоб мегиред. Бародаро, ман ҳамин канали 9 километр дароед ҳама, ман гарантия медиҳам, ҳаминҷа одамое ки ҳастанд, ҳамаш ба гарантия медиҳам ки шумоҳо ба дастгирӣ мекунанд. Бародарон, 9 километр як канали 2400 подписчик дорад, эфир мекунад, эфирҳои аҷоибот меравад. Касоне ки мехоҳанд, ки дар эфирҳои 9 километр биён, 9 километр дастгирӣ кунад, марҳамат, дароед, як коммент, лайк монед, ба ҳамон канали 2000 подписчикаш бишавад. Дӯстон, ҳамин дар дасти мо чиро намеравад. Оҳо, Сулаймон, салом алайкум, хуш омадӣ. Салом алейк, Сулаймон, ключа гир, лайка мон. Друзья, кто приходил, пожалуйста, добро пожаловать к нам. У нас идет эфир. Бародарҳое ки каналҳои зиёд доранд, дар ин ҷо иштирок доранд, пожалуйста, поддерживайте. Насиҳат 20 22, насиҳат 20 20 да кор дароед, гуфт, як коммент, як лайк монам, ба 10 канал дастгирӣ мекунам. Насиҳат 20 20 да кор фаҳмидост, нафаҳмидост, намедонам. 9 километр дароед, манах, бародаро, дастгирӣ кунед, лайк вставляйте в эфире, чтобы эфир. Ингитилал, салом алейкум, брат, хуш омадӣ, марҳамат, да блогер, спасибо, что заходил, лайк не забудь вставляй. Лана, привет, как дела, как жизнь молодая? Все хорошо, спасибо, что заходила, и не забудьте лайк ставить. Шавед, бародаро, мегӯяд Сулаймон офисиал. Бародар, лайки эфира мон, ки одамо зиёд шаванд. 9 километр дастгирӣ кунед, Сулаймона дастгирӣ кунед, Ҷӯраҷона дастгирӣ кунед. Админ, ба каналот биша. Ба каналом дига телефон надорам ман, ба ҳамин каналом да 9 километр 100% ҳастам, братҷон. Баростӣ, ба каналом ба ту ҳастам, 100% гарантия метиҳам, ки ту канали даже рафта ба каналом да эфирот лайк ҳама вақт мемонам, ҳар се канал охити 9 километр. Брат, ту ҳамон видеои ваъда додагита чо кардӣ, братҷон? Як видео кардам, фирсонам, гуфтӣ, куҷо шуд? Амрулло Раупов шудум, рақамаш, рақами Амруллои нишон наметиҳад. Роз, Ҷӯраҷон шудум, бо зангулаш апаи, добрый день, мегӯяд. Ҷӯраҷон шудум, бишав. Ссылката мон, мегӯям, митеҷеке, бародаро, мебелҳои хуб дорад, марҳамат кунед. Ҷумъахон Каримов, салом алайкум, дӯстам, спасибо, что приходил, пожалуйста, лайк вставляйте, чтобы народ побольше был в эфире. Вот туда заходим, где 63 нажмем. Друзья, кто не нажал, жмите. Оинаи раш, бародаро, дар инҷа оинаи раш дастгирӣ кунед. Ҳо, Сулаймон мегӯяд, оинаи раш. Игиталли, Игайталли, дастгирӣ кунед. Админ, саломат бошӣ, гапу надорам, родной, аз хотири баром ҳеҷ гап не. Бародаро, ҳамин 9 километр дароед, хело канали хуб, ба худо, хело чизои кроссовкаҳои ба сифат мемонанд. Друзья, кто лайк не ставил, заходите вот это и 63, где написано, там поставляйте, чтобы стом поднялся. Бародаро, Амрулло Сулаймон офисиала дарои дастгирӣ кунед, Амруллоҳа дарои дастгирӣ кунед, Шаҳртуза дарои дастгирӣ, апаи, добрый день, дарои дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, 9 километр дар ҳаминҷа дароед, як дастгирӣ кунед. Пожалуйста, друзья, заходим на канали 9 километр, овораи 9 километр ба дастгирӣ мекунем ҳама, ки овораи 9 километр каналҳои хуб дорад. 9 километр ссылкаша мондо сад. Бародаро, анами оинаи рашта дед, оинаи рашт бадароед, ман ҳамин 9 километр досед. Бародаро, ман ҳамту медароем, ман ҳамту мекунем, кани як кунедон, ки ҳамин баромада равад, ҳаминҷа довольный брат. Бародарони азиз, бародаро, аз ҳаматон хоҳиш, ҳама канали маро дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, обязательно дастгирӣ мекунем. Дӯстоне, касоне ки лайк намондааст, лайк вон ҳеҷ нест, ман ҳаминҷа дароед, як чилаи бор бичиқед, лайк зиёд мешавад, шумо ба мо миннатдор мешавем. Ин канали ман ҳамаш подписчик живоя, ин канали ман ҳамаш подписчик. Бародаро, Шаҳртуз ҳам каналаш ҳам подписчикҳои живой мегӯяд, дароед, марҳамат. Сулаймон Гапзан ТВ дароедон, бародаро, дастгирӣ кунед. Амрулло, нашудӣ, ба худо, ман отписаться мекунам, ай ту мешин ки. Дӯстон, дароед, бинед, проверка кунед якдигарра, накунед хафагӣ якдигарра, дар кор нест пишти канала дастгирӣ хафагӣ. Бародаро, ман ҳаминҷо ҳозир ҳама стоп мекунем, нигоҳ кунем, мана ҳамту канали 9 километр як дароедон, мана ҳамту занед, як бинедон, хело чизҳои ба сифат дорад. Кроссовкаҳои бренди мебинам, магазинаш ассортименти ҳама чиза меёбӣ. Ай футболка, ай вай. Макс пришёл, заходи, Макс, добро пожаловать. Я поставил. Хорошо, Макс, я уже тебе дал это. Шартуз ӯ канали фурӯхтааш чанд подписчик дошта, чанд сум фурӯхтиш мегӯянд. Оинаи Рашт Амрулло чеки Шартуз. Спасибо, Шартуз канали фурӯхта Ором Медиа меши ё не? Рамекс мегӯяд Ором Медиа меши ё не? Бародарони азиз, даромадем ҳамун канали нуҳум километр, канали Амрулло, ҳамин ба каналҳоя як дастгирӣ кунед, дӯстон, кани як нависед, ки ҳамуно ба мо омадем, шумо кани шуморо интизор ҳастем. Ман медонам, ки дар канали ман фақат бачаҳои шеърҳои нар мебиёнд, ягон теш отписаться намекунад. Дароед, як дастгирӣ кунед, бародарон. Роми ТЖК, бародаро, дароед, каналаш хабар гиред, канала бинед, чӣ хел диванҳои базебоҳо нигоҳ кунед. Ҳамту мекашӣ бо ҳамин чукурия, гӯям чукури дасти Ромита дида ҳавасам рафт. Амруллоҳ ПЖ поставил лайк, мне поставь, пожалуйста, лайк. Ҳамин бародарам молдаван ачи. Макс, если не это, скажите, из Молдавия, да? Я твои видео заходил, 15 лайк ставил, Макс, 15 лайков ставил. Если ты мне лайк не ставишь на вот это видео, больше с тобой. Шавед мешавам, бародаро, мегӯяд Сулаймон Офисал. Бародаро, дароед ҳамин канали Сулаймон Офисал, мана ҳамту бедаромадед, дидед хуяй канал. Сулаймон Офисал, як сообщество мон, братҷон, ва эфира чанд бор ки пурсидам, як бор кун эфира сообщество. Хело миннатдор мешавам, братҷон. Ҳамту медароем каналаш, дидед чӣ хел канали вай хушрӯй даромада, ғиз дастгирӣ кунед. Ман канали фурӯхтаам будам, 2000 подписчик дошт, 15 000 да фурӯхтам будам. Мана молодец, бахудо, конкретно фурӯхтагӣ. Сулаймон Офисал, брат, якта сообщество мон, братҷон. 35 лайки дига намерасад, 100 кунам, ом лайка кунем, братҷон, як сообщество кун. Рамекс МС жудам, брат, мегӯяд Айнгитали ҳамада Аллоҳ мегӯяд. Чумахон меши ё отписаться кунам, мегӯяд Руслан, мегӯяд студия. Ҷумазон ё ман астағфирулло меши, отписаться мекунам. Айлаш, отписаться кун, бародар, мегӯяд Рома Теҷики. Шитр сиях бихаб, оинаи раш мегӯяд. Ҷумъахон 214 шудум, бародаро, якдигар ба шави. Шартуз видеоҳош бо ин ай ҳаддад буд, чанд ҳазор соат дошт. Оинаи раш мегӯяд. Бародарон, якдигарро дастгирӣ кунед, илтимос. Офисал бародарам омад, куҷо шуд? Гуфтем як сообщество мон, сообщество мон рафти чӣ, братҷон, кани? Хай, як сообщество кун, кани, брат, хело миннатдорӣ мекунем. Сулаймон Офисал, братҷон, як сообщество монди, брат. Чанд бор сухан кардам, намонди. Хайр, майла, зинда бошӣ, бародаро. Эфир омад, эфире дастгирӣ кунедон. Эфир, брат, чо кард? Э, молодец, мана нигоҳ кунедон, 55. Ҳамин эфира ба худо напурсидагам. Эфир, бародар, сообщество монда, зинда бошӣ, братҷон. Ҳама вақт ҳастам, бо лайка коммент мондозам, иншоалло дальнейший ам қатъият ҳастам, ман ҳама қатъи ҳастам. Зинда бошед ҳама, ай ҳамаон дузде вообще надорад. Шартуз мегӯяд ҳамаша худам ягон дуздӣ вообще надорад. Оинаи раш шудум меши коммент Ромит ПЖ лайк поставил, лайк поставь, пожалуйста. Ты, Макс, реально, у тебя видишки, бля, только лайки офигени пошли, да, молодец. Бародаро, Руслана дарои дастгирӣ кунед. Ҷӯраҷона дарои дастгирӣ кунед. Гапзан ТВ дарои дакса дарои дастгирӣ кунед. Гапзан ТВ дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, оинаи рашта дастгирӣ. Апаи ҳамин добрый денег дароятон дастгирӣ кунедон. Кани ҳамин рӯзе ки ҳамин ба канал ба канал ерӯ 500 мешуда, ҳамин апашка хуб мешуд я. Амруллои дароятон дастгирӣ кунед. Дӯстон, якдигаре дастгирӣ кунед. Мо ҳеҷ намера, як дастгирӣ меки ҳамин дастгирӣ баша кунетон, дӯстон. Илтимос, якдигаре дастгирӣ кунедон, илтимос, хоҳиш мекунам. Эфир зинда бошӣ, бираҷон, ҳазор раҳмат барои хайр. Сулаймон брат, хай як сообщество мон шавед мешавам, мегӯяд. Бародаро, дарои Сулаймон офисиал бишавед, мешавадтону дастгирӣ мекунадтона. Рамикс МС Ҷумъахон раҳмат мегӯяд. Бародаро, ман ҳамин якдигар ба шавед, илтимос, илтимос, илтимос. Дурахши ситораҳо, бародаро, ссылка мондозад, дарои мехоҳед дурахши ситораҳо чик, тамом. Аз шумо чӣ меравад? Ягон чи намеравад. Дорогие друзья, спасибо, что к нам заходили. Очень рада с вами пообщаться. Очень рад вас видеть тут на наш канал. Кто лайк не ставит, лайк ставьте. Кто сможет сообщество ставить, ставьте сообщество. Не стесняйтесь. Бачаҳо, барои зангирӣ конкурс мемондам, ҳаракат кунед. Конкурс 900 билет Сбербанк, так так так, короче, мегӯяд, марҳамат кунедон. Ҷумъахон, Ҷумъахон конкурс мондааст, бародаро, дароед, дастгирӣ кунед, бинед. Макс, на это видео заходи, лайк став. Макс алло, Макс алло, мегӯяд. Ҷӯраҷон, Ҷӯраҷон, брат, я с тобой давно, лайк поставь, меня лайк поставь. Дӯстони азиз, зани инҷа Ҷаҳонхон мегӯяд, ки ман конкурс дорам. Бародар, конкурси видеошо мондагӣ бошед, намедаром. Каналата ссылкаша мон, бинам ҳастам, нестам, бишам. Агар набошам, вай бошад, гӯ мани ҳамин ссылки ман даро лайка мо. Шаҳзод, Шаҳзода, ассалому алайкум, хушкилиси, саломатиё, апашка? Хуб, все нормально, все хорошо. Рада, что приходила, лайк ставила. Спасибо за лайк, если лайк ставила. Ладно, буду рад всегда. Дурахш ПЖ, Дурахш Макс ждать дорад табахолам. Дӯстон, мана хуш омадед, хуш омадед. Нум километр мана ҷӯро дидатон, нум километр омад. Биним, а панҷ як зиёд шудааст, ки шуда? Ягон кас нашуда. Кто нет в нум километре, пожалуйста. Хушвақт, блин, админ. Шаҳзода, пожалуйста, вот нум километр заходи, пожалуйста, подпишись. Очень хороший канал. Худо, мана омад, Шаҳртуз омад бо ба дигар каналаш, бародаро. Универсални, ассалому алайкум. Иҳи, дар каналҳои мо чӣ қадр бозор набудед, буда, омде, раҳмат. Дӯстонам омаданд, дӯстон, бародаро, лайк монед, жалеть накунед, дастгирӣ кунед, Шаҳртуза ғайбат накунед, ҳеҷ Шаҳртуза ғайбат накунед. Кадом одаме ки ҳамин видеои ман лайк намондааст, монад. Нуҳум кеме оинаи мегӯяд, 1100 кардам, сообщество кушода бошад, чанд ҳазор рубл меравад. Оҳо, нуҳум кеме 1100 подписчик кардӣ, сообщество кушода мешавад, чанд ҳазор рубл меравад. Ҳама хелаш пранк буда. Пранк. Як рӯз як пранк кардем, гум кунам пранк. Дӯстон, дарои якдигарӣ ҳамин дастгирӣ кунедон. Касе метавонад сообщество монад ҳамин эфира, хело хуб. Бест 67-ум лайк, зинда бошӣ, раҳмат. Мисс Мусалманка, салом алайкум, хурам, хуш омадӣ, камнамо шудӣ, лайка мон да боло гузар кани, лайка як шарта кун. Ссылка мана одамо ҳастанд, ссылкаотонро монед, дастгирӣ кунед як дигара. Админ як хабар гир. Гап нест, чӣ хел хабар гирам? Мана братҷон, бародаро, ман ин барои дароед дидед, ман анама хел ваяш ссылкааш дароед дастгирӣ кунед. 9 километр ки ҷавоб бите, брат, 9 километр кор кардам, Макс жду. 9 километр мегӯяд ки ҷавоб те. 9 километр дастгирӣ кунед, якдигарро дастгирӣ кунед, дӯстони азизам, дастгирӣ кунед. Оина чия мегӯяд? Оина ки 1100 подписчик чанд гуфта, че ки навистосад ҳаминҷа 9 километр. Дӯстон, кани ҳа, Макс жду, Макс жду мегӯяд 9 километр. Макс, где ты есть? Заходи. Касе дар ҳамин 9 километр нест, дароед шаветон, дӯстон. Ну, я с вами, брат, пожалуйста, лайк поставь, мне лайк. Он уже ставил. Кент, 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 салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузар, лайк шарта кун. Дӯсти азизам, лайк шарта кунедон, лайкҳои шарта кунедон. Се лайки дигар лайк 70 мешудааст. Кани касе лайк намондааст, мана Роме ТЖК, бародаро, чизои хуб дора. Бест, мана марҳамат, бародаро, омадааст, дастгирӣ кунедашон. Ду канал дорам, мӯи сарам мерезад. Салом, дӯстон, бародарон, саломи дӯстонро дарои дастгирӣ кунед, ҷӯраҷонро дарои дастгирӣ кунед. Шарт, шарт. Мисс Мусалманка омад ҳаминҷа, рафт, як салом дод, рафт. Куҷо шуди, хоҳарам? Дӯстон, дар канали арзон конкурс шуда истода, дастгирӣ кунед, дӯстон, дар канали арзанда. Хуб шудааст. Дар ҳамин таги видео даромада универсал, агар таги видеои ту лайк дар кор бошад, даро я лайка мемон, ман ссылкаи мон даромада худам дастгирӣ мекунам. Та бародаро, якдигара дастгирӣ кунед, илтимос, илтимос, илтимос. Ҳамин 9 километр ҷӯро дар ссылка мондосад, ҳаминҷа ҳеҷ ки нашудааст. Шаветон як 9 километр ба бес мегӯяд, ҷӯраҷон, шудааст 425, бишав, сразу шуд, бишаваша. Номата хонда натонистоси шудам, ака, номата хонда натонистоси шудам, ака. Номата хонда нашудост, ака, мегӯяд. Ин ки, номи ки натонистон? Тамоми балаззат, тамомои балаззат ва ҳама дароед бишед, шудосадатона. Ҳамин ман як ах боло намеравам, ман ах боло. Э, ҳама дарои ҳамин апаи добрый день дастгирӣ кунад, бародаро, ҳама дарояд, касе набошад, ман ҳам то ҳамин лайка намонда бошад, лайка мона, ду лайки дига 70 лайк шудааст. Хело канали хуб дия, ҳамин нигоҳ кунед, он чизо ба лаззата бинед. Универсал ама ҳамин ваъда дод ки як кулча карда, ҳай мегӯм, накарда, хай майла. Ҳами ҳамин видеоҳои универсал буд, ман видео лайк коммент мондагӣ. Апай, добрый день, зинда бошӣ, ман ҳама ҳамин каналда реклама мекунам. Мана шартуз, шартуз бара бачтур. Шаҳзода, бародаро, ссылка мондозад, дарои шаҳзодаи дастгирӣ кунед он ҳама. 9 километр мега, ҳеҷ гап надорам, соатош не важно, ман кор даём, баъд чахчах мекунем. Майла, братҷон, зинда бошӣ, раҳмат. Агар сайти ваят дар пеша бошад, як сообщество мо эфира, братҷон. Шавқа ключ не наву шашлик айма. Шавқа ключ неву шашлик айма. Шлик ман. Гап нест. 9 километр ҳамин чизи гуфтагӣ бо ҳуша набуродам видеою шавад сообществомон наша, братҷон, ман ту миннатдор, гап нест. Дӯстон, марҳамат кунедон, ман ҳамин бинедон, як касе дига 70 лайк занад, зӯр мешавад. Як ссылка мемонам, касе ҳамин ссылка даромада лайк мемонад, ответ иш метиҳам. Нуралӣ бародаро, ссылка мондоз. Салом, обуна шавед, ман нӯҳ канал ба обуна мешавам, мегӯяд бародаро. Нуралиев, дарои дастгирӣ кунед. Бес, добрый день, апашка шудатона, бес бишавед. Бес, бародаро, хеле канали нағз, ман набудагам. Бес, админ ба шав, ман шудамада. Бес, ино дар сообщество ҳои дигаҳо одамо омадоса. Марҳамат, бес, ман шудамата, бишаванд. Бес, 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 бародаро, дастгирӣ каро, дастгирӣ кунедаша. Рахши ситораҳои даромада дастгирӣ кунедон. Апаи, добрый день, чанд шудӣ? Апаи, добрый день, чанд шуд? Апаи, добрый день, ҳозир инҷа бес навис ку, 458. Дӯстони азиз, хуш омадед бар канали Шавкат. Зинда бошед. Барои омадан, дастгириётон ҳазор раҳмат. Кани, стараться кунед, бо як ссылка ҳои удалить ам кунед, ҳамиқа хуб мешавад. Касе дар ҳамин видеои Шавқат лайк намонда бошад, як лайк мона. Агар хоҳад, бо ман лайк каме ответ иям, марҳамат. Манам, бародарон ва хоҳарон, як дастгирӣ кунед канали ман. Илтимос, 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 бародаро. Амрулло ҳамиқа илтимос гуфт, дарои хабар. Апаҷон, ман ҳастам ҳам инҷа дар универсал. Бест, баро, диди, ман аз ту шудум, бишав, вагар на хуб мешавад. Дӯстони азиз, зинда бошедон. Шудум, Шаҳзода Асадова, раҳмат. Хуш келибсиз, дурахши ситораҳо, мегӯяд. Зинда бошед, барои хушомадед. Шаҳзода меши ё не? Ой, не, рашт мегӯяд. Агар он турки широзӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшад ду Сарқанду Бухороро. Бидеҳ боқӣ майи соқӣ, ки дар ҷаннат нахоҳад ёфт канори оби Рукнобод зи дургашти мусаллоро. Дӯстон, ссылка ҳои болоро як як удалить кунед. Ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун. Бес, бародар, набошед, ба ман бишав. Добрый день, спасибо, гуфтоза бес. Хеле савоб мегирем барои апаи, добрый день, кисе дастгирӣ кунед. Салом, дӯстон, мегӯяд, дастгирӣ кунед, ба панҷ канал дастгирӣ мекунам. Раҳмат, Амрулло. Нӯҳ километр, бародар, дар ҳаминҷа марҳамат кунед, ссылка ша дароед, дастгирӣ кунед. Дӯстон, ман ҳаминҷа як канал шудааст. Нӯҳ километр чӣ қадр мешавад, ки як сообщество эфира монед? Дӯст ояд, ӯро дар оғӯш гир, мегӯяд. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, дар амонӣ гуфтугӯ дорем мо. Раҳмат, Амруллоҳ. Салом, дӯстон, мегӯяд. Салом, дӯстон, дарои дастгирӣ кунед. Нӯҳ километр дар ҳаминҷа ссылка мондааст. Дӯстон, бародарон, бес, дар ҳамин нӯҳум километр набошӣ, бишав. Кадом инсоне ки дар нӯҳум километр нест? Кто нет в нӯҳум километр, пожалуйста, заходите. Хай, ман рафтам, баъди намоз мо меоям. Апаҷон, ман дар ҳаминҷаам, чарх зада бед. Майла, раҳмат барои омадан, бародар. Апаҷон, як ссылка тонам гузошта равед. Ссылка и монед, ягон одам шавад, мебиёед, бо мешаведаша. Шаҳзода шудум, шумоам шавед. Шаҳзода, лайк, коммент кундам, раҳмат. Яхши келин. Орион Теҷа, зинда бошӣ, бародари азизам. Орион Теҷа омад, бародаро, марҳамат, хуш омадӣ, Орион, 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 Орион. Ҳамин канали Ромен Теҷаки, бародаро. Шаҳзода шудум. Агар дар гиря карданҳо. Нӯҳ километр, бародаро, ссылка мондосад, дарояд, шавед. Амруллоҳ, ссылка мондост, дарояд, шавед. Саломи, дӯстон, ссылка мондост, дарояд, шавед. Шаҳзода, ссылка мондост, дарояд, шавед. Ором Медиа, ссылка мондааст, дарояд, шавед. Бес, ссылка мондааст, дарояд, шавед. Ки дастгирӣ кунед якдигара. Пей, добрый день, ссылка мондост. Амруллоҳ, ссылка. Бародаро, якдигара дастгирӣ кунед, илтимос. Дасти мо як дастгирӣ мешавад. Ҳамон дастгириҳоя ёд набароред, хелҳо миннатдорӣ мекунем. Ҳамон як видеои мондосам, як як дароед. Комменташа занед, лайкаша занед, мо ответ метиматон. Як ссылка ман мондам акаҷон. Майла апаҷон, ҳеҷ гап нестай. Се шудум, ман ҳамин ссылка ба даромада як коммент лайк бо монед. 9503 зангола шудум, километр бес ба даро бишав шудата бародарам. Боз омадани туро худо ме. 9 километр брат ҷон, як ваймон сообщество мо ҳами эфира ба канали Дигрангет. Бародаро, мани канали Орион ТЖ хуш омадид. Добро пожаловать. Ман ҳамду медароем, ман ҳамду шиқ лайк ва мемонем. Буромад дар канал, ягон чи намеравад бародаро. Саломи дӯстон ба дароятон бародаро, бес ба дароятон. Ссылкаҳои мондоз 9 километр Амруллоҳ ссылка мондоз дароятон дӯстон, дастгирӣ кунедон. Аз шумо як дастгирӣ. Агар дар гиря карданҳом ба зери ман. Ситораҳо ссылка мондоза булдим админ, булдими админ. Ман дар ҳаминҷа якдам хаб кард. Тоҷикӣ навис охир. Шаҳноза мегӯяд ки булдими. 590 Шаҳноза апаш ду мегӯяд бест. Шаҳзода саломатиё хуб дигар, хоҷагиё тинҷ, зинда бошӣ. Булдими наш. Амрулло Амро Орион ТЖ шудааст бишав. Хуш омадетон дӯстон, касе омад хуш омад. Раҳмат барои омаданотон, ҳазор раҳмат, миннатдориҳои калон дорам. 9 километр брат дар инҷа боши, як сообщество мо камтари дига эфир кунем, бинем чӣ гап аст. Ба кор мебироем пага, тамом бо эфир кардан мешавад, намешавад ин ҳафта. Роми ТЖК, Роми ТЖК бародари мо, дарои дастгирӣ кунедон. Дӯстон хуш омадетон, раҳмат барои ҳар як омадагиётон. Хело миннатдор ҳастам. Админ ман зор уз клазин чарша имо эйми айоми. Ба худо наве ягон одам ҳаминҷа дурахш ситораҳо чӣ мегӯянд? Шаҳзода ман ба фаҳмонеда. Апай добрый день рафтам, апай добрый день ҳозир намоз мехонам, гашт омад гуфтам. Шаҳртуз ҳаминҷа он кас ҳозир мебиёям. Дурахш ситораҳо чӣ гуфтанд нафаҳмем. Шаҳзода жду, шаҳзода жду мегӯянд. Шаҳзода чеки гуфтам, ба худо ответ чӣ дим? Кадоми ман нест бишавед мегӯяд. Админ могла нашуда гаштеми мегӯяд. Ман нағз. Раҳмат вай. Шаҳзода раҳмат, всё хорошо, раҳмат, спасибо. Агар О, чӣ дорӣ? Гап нест, Шаҳртӯз мебиёянд. Гуфтанд, ки ҳозир намоз мехонам, мегарам омад. Шаҳзода худум нағз мегӯянд. Канали бисёр дорам. Шаҳртӯз ба худо нашуд, мин сообщество монда, сообщество мешуд. Я браҷон. 9 километр куҷо шуд? 9 километр қапем ки рафт. Ҳозир мебиёд, ай кор кароз неки, ай ганда бача. Тамомҳои коммент кардам. Шаҳноза мегӯяд тамомҳо коммент кардам. Раҳмат касоне ки омадан инҷа лайк мондан. Лайк 72 ба буромад бародаро, кани занед 73 ба буромад дӯстон. Хуш омад касе омад. Ҷумъахон бародаро омадагӣ бо ман инҷа чек ссилкаи мон барои бинед ки ҳастед нестед. Ман Ҷумъахон конечно ҳастам. Муродило Боев зинда бошед, хуш омадед бародаро. Ҳофизи хуш овоз, ҳофизи беҳтарин ҳам гӯи хато намекунӣ, ҳофизи живой голос дар канали мо ҳузур дорам. Муродило Боев, Муродило Боев яки сообщество намемонад, ин корош хато истоали ба мебинад. Лайк 76 ба буромад. Зинда бошед бародаро. 4 лайк дига 80 худоха дастик мекунем 100 та лайка бихонам. Зинда бошед Муродило Боев, ссилкатонро мо мекунед шумо дӯстам. Бародаро Муродило Боев як қарсак мекунем ҳама. Хуш омад. Ман медонам монданои ту динангӣ бари на? Дина ахмақ кард гум шаб тасиё кунам. Ай ман ба бисёр одамо мондозам брат, мемонӣ намомонӣ тани саҳата дар кор. Ҳамин дости ман ба ёҷи 10 та сообщество мен эфир рафтоза акун те тавалло кунам бо сообщество дошт гуфта. Зинда бошӣ фақат бародарҷон, зинда бошӣ бародаро. Муродило Боев дастгирӣ кунед. Муродило Боев овозҳои худ қадим мехонад, дар эфирош мебетон месарояд. Эй гуфта. Наби бародарам хуш омадӣ. Ман ключи қаб бародарон Наби одами нав, марҳамат касе Наби нест бишавад. Конкурс 900 билет Сбербанк так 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 WhatsApp кароши ҷон Муҳаммад бародар ба ҳамин чизот боло равад удалит кун илтимос. Боло равад илтимос удалит кун. Дӯстон як ссилкотон хабар гиретон. Раҳмат Шаҳзода мегӯяд бес бес мегӯяд Раҳмат Шаҳзода. Зинда бошед бародарони азиз, зинда бошед, зинда бошед. Лайко паридосад, лайко паридосад. Муродило Боев ссилкаша шарта кара мондоса, шарта кара мондан гир ҳеҷ гап нест. Мо аз зотҳои он хеле одамо нестем ки ба хеле кунем ки аз сообщество намонем. Муродило Боев я 700 дига ссилка монем, ман розӣ, натарс браҷон. Худаш ҳамино одамо вай мекунад. Дарги эй фарзанд ту иле накун ки як вайт ман зор бошам. Наби буромадай кун Наби шибдорои хонатон сӯрак кун Наби. Одаме агар вахил шад дар Муродило ягон сообщество дар кор бошад, гӯй брат мемонам, ту натарс. Бес бародаро дар ҳаминҷа омадаги ссылка мондозад, наби мондозад. Наби мондозад, ссылка шаветон бародаро. Парвизон Гуматов, салом алейкум, админ подписчик чанд шуд? Парвозон бародар, подписчики ман намедонам, нигоҳ накардам. Раҳмат, кулуча қабл лайк шарти кун да боза. Ҳозир мегӯм подписчик ҳама 1500 наздик боша. Оҳо, 10 канал касе ман бишуд ки боша? Раҳмат дӯстам. Парвизон шартуз нестӣ? Дӯстон ссылка Петухмая мурод. Ҳа, брат, раҳмат, дидам, гуфтосам ки шартуз будаги. Сразу фаҳмидам. Дӯстон, ссылкаҳои болои удалить кунедтон. Раҳмат, братҷон. Бародарон, Муродило бой ки ман ҳам дуроятон. Пидарас била залал дора. Ин нахоша бром да инҷа. 10 бор мегӯӣ. Кушо шудам ҳаром бача. Мебиёд худша. Салак одам гап назанем. Сари худ меравад. Одинокие девушка, привет, как дела? Добро пожаловать. Пожалуйста, лайк ставь в эфире. Ахмоқ охи медони ку 10 бор гуфтам ки пишти як чизе мегира, ягон кор мекуна, накун. Ман ба сообщество намонум, ман ин хел омда сарам гаранг накун. Ана ҳамин хел гап зани маъқул немин, биро рафт тамом. Гап зани на худат ки ҳисоб каросиян гап назанам. Ман 10 бор гуфтам ки намон ссылка ҳар хела. Салом ғарибон, салом бародарҷон, хуш омадед, дар боло гузар. Лайкҳои монед дӯстони азиз. Наби ссылкаҳоро удалить кун. Дӯстон ссылкаҳоро удалить кунедон. Ҳам чизе медонӣ ку акун бо чӣ хел гап занӣ бина. Мебиёй додарам мегӯям, бародарам мегӯям, бо гирифтоси худти чӣ? Ай каросӣ. Ҳа, ҳа, майла, наметарсим, бахшиш. Хорошо, бахшиш некшим. Спасибо, одинокие девушки. Как дела, как спалось? Как ночь спала? Пеш 10 кас пишти мо овоз мебинем, инҷо броварос меба. Наби ссылки боло кун. Одам ҳурмат кунӣ, бихоҳам ҳурматаш мерам. Муродило гуфтим, додарам гуфтим. Нахо ҳамин хел кунӣ. Алина, привет, спасибо за 84 лайк. Друзья, кто лайк не ставит, ставьте. Не хай ту мефаҳмидиги одам нахост ссылки видео биёр, нагӯй якоб надароед. Ая ҳавай медонӣ 2 соат 3 соат рӯи вай сиём мекунад. Асмуз султон, любой вақт ягон гап зада боши, гап буд накард бошам, гӯё ки буд накардед. Ҳамон ҷои гап ҳаст, инҷа хитиб ҳаст, ҳай кардшинам. Дӯстон, хуш омадедон, раҳмат кунӣ. Шарту чо карди, куҷо шудӣ? Хорошо сположишь. О, на речку. Это хорошо. Ҷумъахон раҳмат мегӯяд бест. Бародарон, Наби ссылка мондоза, дастгирӣ кунедон. Шамсиддин Муродов, раҳмат, хуш омадӣ. Гап нест, шартӯз мегӯямашона. Шамсиддин Муродов, хуш омадӣ, бародари азиз, зинда бошӣ. Якто сообщество кун, брат. Асмуз студио ссылка мондозад, дӯстони азиз. Ҳамин вай мо Мурода сообщение шуда, ки худаш баъди сообщение шуда намешиносад. Асмуз, вот ман набудагам, я подписался, тоже подпишись, пожалуйста. Буду рад очень. Азмуз, пожалуйста, ссылку вставляю. Одинокие девушки, ссылку вставляйте, дружитесь. Муродило ему ва шабқачон ду меҳмон равон кунед. Бародарон, дар рақши ситораҳо бояд ду кас дарояд, дастгирӣ кунад. Нурангез омад, хуш омад. Нурангез, лайкамо, марҳамат, ключа қаб. Вот я ссылку ставил. Пожалуйста, заходите и подпишитесь, и лайк ставьте. Худо, Худои шукр. Ранге, что заходила, пожалуйста, лайк ставь и ключ бери. Ключ у тебя. Шавка ликчида. Кальян чихел, кальян. Бародаро, ман ин Нурангез ҳаминҷа дароитон, марҳамат шаведон. Нурангез, лайки эфирам мон, дӯсти азизам, раҳмат. Наби Нойсоза таомҳо бушидам, 497. Ҳамин ссылки мондам, Наби тӯрпи даромада, як лайк як камему, братҷон. Одинокий девушка, я подписался, жду, мегӯям. Шабоям, имшабоям, имшабоям. Солеҳҷон, салому алайкум, хуш омадӣ, дӯсти азизам, марҳамат, дар боло гузар. Ключа қабл як лайк як шатта кун, братҷон, кунӣ лайк 89 километр. Орион 39 жду. 9 километр мана, бародаро, бо омад ҳаминҷа ба дарои шави. Насиба омад, бародаро, Насиба канали нав. Насиба, ҳамин 9 километр бошам мешавад. Насиба, 9 километр бошам мешавад. 9 километр чо карди, сообщество монди, дӯстам? Акои Шамсини, ҳавза калон кунед. Акои Шамсини, ҳавза калон кунед, мегӯяд, ки ҳама каллеш қида барафад. Муродило Боев табалло карда эфир кун, мегуфтам, эфирҳо сообщество мемондам, ҳозир эфир сообщество мо мегӯем, издеваться мекунам. Хай, ҳеҷ гап нест, ҳоли исто, ҳоли бо мефаҳмем, кор меғалта. 9 километр, бародаро, мондоса, дароед шавед. 9 километр сообщество кардӣ. Ту дигар ба пешвозам дамидар намебароӣ, ту дигар ба лаҳҷаи худ. Намонад мардум. Ҳоле ман Муродилои калом рӯз ки Худо хоҳад таги ҷар як лагат мезанам. Дӯстон, бародарон, друзья, кто пришел, лайк не ставил, пожалуйста, заходим, где 88, сделаем его побольше, лайк жмите. И Наби тут поддерживайте, Шамсиддин Муродов мондам кусабша. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Дӯстон, дӯстон, 9 километр дарои дастгирӣ кунед. Алина Раҳимова 15:05 хуш омадед дӯстам. 9 километр ба касе нашудааст, шавад насиба 9 километр ба шуда бошӣ, гӯш шудам мешавад ата. Насиба мана 16 бозанголаш апаҷон, мана Насиба бес шудааст ата. Муродило Боев даромада Наби Насиба 9 километр ба ҳама башаветон. 9 километр дароетон мана ҳамту кани шаветон 9 километр башаветон. Насиба жду, Насиба куҷо шудӣ? 9 километр шуд бишав. Раҳимов 89 лайк, зинда бошӣ. Наҳум ба ҳастам. Насиба, Насиба канали нав, Муродило Насиба канали нав. Насиба дар ҳаминҷа ми яҳу бигӯ. Набиба шаб Муродило, Набиба, Набиба. Шамсиддин як сообщество. Шамсиддин Раҳимов мегӯяд сообщество 9 километр дароедон дӯстон, мана ҳам занед, касе нест кунед, кунин ромада рафтан гирад тез тез. Набиба шаб ва Муродило. Дорогие друзья, акай калом саратон хайр. Аҳа, чо кардӣ ба Худо? Чӣ кор кардӣ? Куҷо мери? Инҷа ест? Чӣ ба ин қади омадӣ ва ин қади наомадӣ? Ту гӯш кун, ман гуфтам ки авваи вая даромада як коммент мон, ҳамун асоси сайта кун номаша нагирам, через аввай даромада як коммент мон. Дар ҳамин вай ман ба даркор ту охӣ. Асосият қади даромада ман ҳамин ба як коммент мон, ман ту ман ба даркор. Меха? Мариана ма салом алейкум, хуш омадед, марҳамат. Меха фаҳмидӣ, Насиба одамо шудосанд, ҷавоб те ки ба шудӣ, ки ба не. 9 километр шуд Муродило Боев ҳолам шу. Раҳмат барои 90 лайк додам ссылка ҳозир. Ҳамун даро ҳамин ссылка ба ҳамун асоси канал ад қади ман ба вай мон просто лайк коммент мон, ман ба Худо як рекламачи девона кунам ата. Эфир коммент манам. Эфира мемонӣ намемонӣ худат медонӣ. Ё ҳамун вай ба вай кун меха ку меҳмон шавед мегӯяд, кани шавед он 9 километр ба Насиба нашуда бошид даро шав шудата. 9 километр як сообщество монди 9 километр. Таомҳои ба лаззат мегӯяд Насиба хоҳарам шав аввал ҳамон одамои шудагида ба ссылка мон. Рост Мариам шудум жду 9 километр. Гапи ҳамин апиамро дурахши ситораҳо ман шудум 280. Насиба 9 километр ман ин таомҳои ба лаззат, ман ино шудагиҳо одамо ба шав. Насиба шавед, мана дид, Насиба шавед. Салом ғарибон бо дигараш ҳастам ман акаш. Насиба 17 бозангулаш саломи ғарибон мегӯяд. Дастгирӣ кунед илтимос, як дигара илтимос хоҳиш мекунам. Мариам жду 9 километр браҷон як сообщество бикун, як 10 киси дига камтар дига одам пайдо шавад. Дараи мазор салом алайкум, хуш омадӣ бародарҷон. Лайка якта тепи сараш бешин, сараш менам ландар ландар кунад я. Ключата додам, братҷон. Ҷумъахон жду. Бародаро, дароед, ман ин дурахшони ситораҳо, тамомҳои ба лаззат, Солиҳҷон ба ҳамино ба дароед, тамомҳои ба лаззат ба шавед, бародаро. Ҳамин як одам шудед, як одам шед, баъд гӯед ссылка монед. Дараи мазор, бародар, лайка мон. Дараи мазора дарои манам чик кунед, буроед, бародаро. 9 километр, бародаро, ман ҳам чанд канал дароед, дарои манам шудан гиред. Насиба, 9 километр ба шудӣ? Насиба, меши ё отменить кунам? Салом, ғарибон. Насиба, Насиба, одамои нашуда бушав, ждать дората. Насиба, Орион теҷе Насиба мегӯяд. Насиба бону шудам, бушав. Ҳаминҷа ҳама Насиба гуфтосад. Насиба, кани бушав. Майрам мегӯяд, як рӯз ютубу надаромадам, имрӯз мебинам, 17 одам баромада. Ҳо, мешавад, Майрам. Рост, ҳамин хел чизҳои мо дидем бисёр, то 28 кас, 30 каса дар рӯз аштаван гурех. Ҳамаш соз мешавад, ғам нахӯред, зиғ нашавед. Ҳамин хел ҳаст, ва ютуб тоза мекунад ин чизҳоро. Ва айби одамон не, ва айби одамон не, ва ютуб тоза мекунад, баъд мегӯянд одамо безангола шавад, мумкин тоза карданаш. Бародаро, хуш омадед, хуш омадед. Майрам, я вам подписался, жду от вас бес, мегӯяд. Раҳима мегӯяд, соле 110 шудум. Дурахши ситораҳо, ссылка мондосад, бародаро. Салом, Солиҳҷон, касе да ман кунад, ду канал қати мекунам. Касе ман бишавад, ду канал қати мешавам. Ман гап ҳаст, бародаро. Марам ҳам хошм ссылка мерам, хошмандам. Марам хошмандам. Қурғон бошавед. Муҳаммад бародар, салом алайкум, хуш омадед, бародарҷон. Имрӯз дидам эфир доред, даромадам, гап назадам. Салом ноздан на вақт набуд, лайка мондам, Муҳаммадҷон, биромадам, брат. Дӯстони азиз, лайка касе намондааст, монетон. Ба ҳама ключа додам. Ба ҳаматон ключа чо кардӣ? Шитей ман ҳаминҷа. Қурғон, бародаро, ман ҳам Қурғон дӯстам 14 канал ки дастгирӣ мекунад, дароед, дастгирӣ кунед аша. Конкретно ман вай метиҳам ки мешавад. Апаи, добрый день. Ҳоле наомадем. Баросӣ наомадем. Куҷо шудем вай? Кӯб бишавед, мегӯяд Қурғон. Насиба, одам киё ба шудӣ? Ки 9 километр одамои шудӣ, таомҳои ба лаззат ба шудӣ. Ки ба шудӣ, гап бизан. Ки омад ҳаминҷа лайка, Муҳаммадҷон, братҷон, ҳам лайка як шарта кун, зиёд шава. Муҳаммад, ҳамин рӯз эфират, брат, баросӣ дидам эфир дорӣ, даромадам, гап задан нашуд, бахшиш. Насиба, кадом одамо ба шудӣ, бигӯ. Насиба, мани Қурғонма бишав, Қурғон дастгирӣ мекунад. Қурғон бишав, Муҳаммад бишав, эфир дорад, эфирҳо дастгирӣ мекунад. Раҳимов бишав, бародаро, бишавед, якдигар ба дастгирӣ кунед. Раҳмат, Муҳаммад бародар. Раҳимов, ман шудум, бишав. Раҳимов, ман шудум, бишав, мегӯяд Орион теҷи. Дӯстон, дурахшони ситораҳо, Насиба фақат ссылка мондоса, хабар намегирад. Насиба, ки ба нашудаги ҳамин одамо вай мекунанд. Як дӯстони азизам, ссылкаҳои болои як удалить карда фуроитон, як хай камтараш рафт, акнун як камтар удалить кунедон, залал дорад. Дӯстони ман, бародарон, хоҳарон, апашкои ман, илтимос. Ҳамин боло мана ҳаминҷа биромад касе, бародаро, ҳамин Насиба хоҳарам, ту ягон бор 300 секунда меравӣ, ҳафташ як ссылкаҳото удалить кун, куш нашан шаветон. Қурғон теҷа гутоза шаветон, номаша гиретон, мешавад. 14 канал ки дастгирӣ мекунад, ҳоли ягон кас нашуда дар Қурғон. Насиба, ту ҳамин одамо ба шав, охи одамо шудосанд, чанд бор номута гиранд. Як эфир омадем, хел номута нагиранд, шуд сразу шав. Насиба, дар ягон кас нашудоса, нашудо, вай дурӯғ мегӯяд. Насиба, ҳаминҷаи ҳозир 300 секунда роҳӣ мекунам, ҳатто мардум туи вай каросанд. Дурахши ситоро ман тида шудагӣ ку. О ту мани ҳаминҷа ҳама шудан шав апаи Насиба акун манда наша як уже отписался. Вана дидоси охир одамат кам шуд мешавад ҳозир ки уже. Насиба барое ки хоҳӣ каналат пеш равад, ссылкаҳои болорава удалить кун. Мана уже як каналат кам шуд, 17 та вай буд. 20 биша. Ҳама ба шаве, ҳама ба шав мана инҷо ссылка намон, ссылкаҳои боло то як удалить кун. Шав ҳамин одамо шудосанд. Барои канал пеш бурдан як одам шуд шав ин ссылкаи мондоси ман ино ссылка удалить кардосанд. Насиба ту ссылка удалить намекунӣ. Илтимос ссылкаотонро удалить кунедон. Насиба бишӯен гӯшотонро мебурам. Гӯшбуракаш дар даст ҳушёр бишав. Ҳамин 9 километр чӣ қадр Насиба диди кор болғаи морға қурған гирифт. Чанд бор суроғ кард Насиба нашуди рафт. Ҳозир бо мебиёд вай не ки ин хел накун Насиба. Одамо ба шавани ме одамо ту намешаванд, отписаться мекунанд агар нашавӣ. Ман ҳамин ки бишуди номаша як бор номаша гир бас. Номат фалон шудам гӯй тамом агар номаша гирифтанам нахоҳӣ. Кадом мешавад ҳозир ба се канал дастгириш мекунам. Мана бародаро кадом мешавад ба се канал дастгирӣ мекунам. Шаҳртуз мегӯяд канали маро бинед. Канали Шаҳртузро бинедон дӯстон. Дӯстон канали Шаҳртуз. Бародаро 14 канал ҳамин Шаҳртузам дошта. 156 мегӯяд Қурған теҷе. Шаҳртуз ссылка мондоза. Қурған теҷе 20 шудаста шавша. Зиёд нашуд ширака ширка. Насиби гапи одам Қурған якта зиёд шудата. Дӯстон админ болоро бихон аймара. Ҳозир ки мехонам браҷон ягон чиза пропускать карда бошам ҳамаи нахондосам рост гапат. Куҷо нависиги ту бра? Боло бо куҷо мана омадам ҳеҷ чи нест дига. Раҳим ссылкаҳои удалить кунедон дӯстон. Раҳим дӯстон аввалин эфир ба соати душанбе 00 шаб биёед. Соати ба душанбе бошад, соати 00 шаб бошад, соати 10 ба будааст. Раҳимов якум эфир мекардааст. Марҳамат кунедон бародаро, дастгирӣ кунед. Бародар якум бор эфир мекардааст. Нуралиев шудам бес ҳамин Қурған теҷа шуд агар нашуда бошӣ бушав. Марам боз зангула шудам. Марам боз зангула 9 километр ман омад. Насиба куҷо шуд? Ҳамин Насиба овозои гулим Насиба гӯя гирифт. Бес эфират биём дастгирӣ мекунӣ ба канало. Бес ба эфират биём дастгирӣ мекунӣ ба канало. Акаи Қурған чӣ ба акоҷон бест мегӯяд. Қурған чанд канал доред? Канал дорад ман медонистагӣ. Насиба гирифт. Ҳамин Насибаи ман як 300 секунда роҳӣ мекунам. Чӣ ба ки ҳатта гузаронд. Баъди 5 минут Насиба дар ҳамин экран бошӣ чарх зада биё. Ҳеҷ чи нест, фақат як 300 секунда рафтӣ. Солеҳ дароитон бародаро дастгирӣ кунедон. Э Солеҳҷон ман набудагам, мана ман шудам админ ба дар шав обязательно ман ҳозир ссылка мемонам. Ман ҳамин ссылка ба даро Солеҳҷон. Гапи мана фаҳмидоси браҷон. Шав лайк коммент мон ки ман бинам ки шудагӣ ман мана пеш чишмат бишудам. Зиёд нашуда бес настройка кардӣ. Зиёд нашудааст бес настройкаш кардӣ. Ман бишин ман қати 14 та мешавам. Манам бишин 14 канал қати мешавам мегӯяд Шаҳртуз. Шав эфир мекунам биё Шаҳртуз. Шав эфир мекарда Шаҳртуз биё мешуд дастата Қурған. Ман ҳамеша ке гуфтам ки ман ба шав Солеҳҷон бародар подписчик кунед. Ман шудам та мана бо мемонам. Даро ҳамин канал лайк коммент мон ки шудам гуфтам ман шудам та бародари азиз. 9 километр ҳаминҷа бин ту бародаро ҳамин 9 километр дароятон хабар гирифтон. Қурған теҷаи дароятон. Шартуза дароятон хабар гиретон. Я дигар хабар гиретон дӯстон. Хай манда вақти кор шуд. Куҷо Қурғон ту тавозӯъ ба ягон гап нафаҳмидӣ ба? Ягон хабар нест? Қурғон теҷе ҳо акоҷон ҳамаш настройка кардам мегӯяд. Мана ссылка аз муз ман шудам ссылка. Умед Афсал ассалому алайкум акоҷон, чӣ ту чӣ ҳол доред, чӣ саломатиётон, корот чӣ хел акоҷон? Раҳмат барои лайкатон акоҷон, чӣ хел шумо? Саломатиён нағз? Хуш омадед ако Умед. Раҳмат барои омадатон акоҷон, шояд сообщество монед эфира. Агар вақтатон бошад, медонам одами кор. Бес намедонам чӣ дорад канала зиёд намешавад, ай сар кун. Бес ҳамин канала ягон айб дорад мегӯяд, зиёд нашудааст. Бин чӣ ба ин хел. Ако Умед дига саломатиё хуб акоҷон, зинда бошед барои омаданатон, аз коратон омадед, эфир даромадед, раҳмат акоҷон. Ай марам ҳама буд бо асар гуфтан кандам соз шуд. Ини манам хеле буд мегӯям, ҳамаи асараш соз кардам, соз шуд. Кардам. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, аз муз зинда бошӣ. Бародаро, ин видеои нав дароя касе лайк намонда, лайк мемонад. Раҳмат барои ҳаматон. Зинда бошед. Худо хоҳад инҷа ба худо макои Умедҷон омадан, рафтам бо ҳозир сообщество мемонад, бо одам ҷамъ мешавад. Ту дигар ба пешвозам дами дар намебароӣ. Ту чанд шуд? Чанд шуд муз студия? Дурахши ситораҳо бародаро ссылка мондосад. Дарои дастгирӣ кунед. Имрӯз хеле хубаё кард, дастгирӣ кард. Таомҳои ба лаззат ссылка мондосад, дарои дастгирӣ кунед. Таомҳои хуш дар ин канал мебинед. Чизҳои ба лаззат дар ин канал мебинед. 578 мегӯям. Бародаро, Раҳимов мегӯяд, ман ки эфир дорам, якумин эфирам ҳамеша, марҳамат кунедон. Раҳимов, табрик, ҳазор дастгир кардаги бараҷон, зинда бошӣ. Ҳей, молодец, красавчик. Студия нашуден монда. Солеҳҷон жду боша. Дурахши ситораҳо ман шудам я жду мегӯяд Орион Теҷе. Ту дигар танҳои ман танҳо барастам. Дӯстони азиз, ҳамин ссылкаи мемондагим, агар ягон кас лайк коммент намонда бошад, як монитон хело миннатдор мешавам. Ман кани бинам ягон одами дига ҳаста, я фарёд кунам, биёяд мохомоқти. Қурғон дар ҳаминҷа мин чо кардӣ? Вая тавозӯи нафаҳмидӣ Қурғон? Муҳаммад нашудагами? Ба худо намедонам бараҷон, ки мебинам проверка мекунам баъди эфир ҳамин ссылка бидаро як коммент лайкамо. Ман бояд ба ту шуда бошам. Хай як каналам хеле нашуда бошам, як дигаш хеле шудагӣ нашуда бошам, обязательно баъди эфир ҷавобай мекунам. Марова Мадина, эҳе, хуш омадӣ хоҳарҷон. Чӣ ту Панҷакент? Марова Мадина, чӣ ту? Салом админ, салом, салом, салом. Раҳмат барои лайка. Хуш омадӣ, ключа додам. Дидам вайҷон Муҳаммад монди, обязательно медаром, нашуда бошам, баъди эфир шуда, не ки ман шудагӣ бихолам. Дӯстлар мегӯям. Умаров Мадина, саломатиҳо хуб, хоҷигоҳ тинҷ. Хуш омадӣ, Алпашка. Солеҳ студия, чӣ ба намешӣ? Қариб 1 миллион бор гуфтам, номата намешӣ. Дӯстон, ссылкаҳое удалить кунед як болоя. Муҳаммадҷон, бараҷон, ссылкаҳо думи бардум ҳавои удалить кун, брат. Ман дидам свои мондагита бо гап мезанем. Добрый день, ба дароятон шаветон, касе нест. Салом дӯстон, ба дарои шаветон. Раҳимов, ба дароятон шаветон, дӯстон. Мадинабону 564 шудум, я жду, мегӯя Орион Теҷи. Таомҳои ба лаззат, ба дароятон шаветон, дӯстонам. Апаи добрый день, имрӯз апашка дигароро пранк мекунем. Бо пранккунӣ сар мекунӣ, чи шартуз? Муҳаммадҷон, дар ҳамиҷаи братҷон, ё ки ссылкаото 300 секунда роҳӣ кунам. Муҳаммад братҷон, ссылкаҳои болои як удалить кунед. Ин чанд та? Раз, два, три, четыре, чорта. Аввал як удалить кун. Хай якта нимтара майла. Солеҳҷон, Орион 43 шудам, пранги чи? Пранки. Оли апам пранка намедона. Он бо пранк гуфта. Орион ТЖ 44 дӯст булдим. Раҳмат Муҳаммад брат. Ҳоҷи Сӯроб, салом алайкум, хуш омадед. Лайка як шатта занед, марҳамат. Ключа қапед Ҳоҷи Сӯроб. Чӣ ту саломатиётон на хоҷигоҳ тинҷ. Мадина шудум, Муҳаммад мегӯ. Раҳмат ҳоҷи. Вассалом. Добрый день, апашка бишаведон бародаро. Хело сабабҳое мегиред. Ҳоҷи Сӯроб дига саломатиҳо хуб, чо кардед? Чӣ гап гузоро кунед, як чахчах кунед? Салом дӯстон, дароятон дастгирӣ кунед. Добрый день, дарои дастгирӣ кунед. Шавқат Ивазов, ссылка монда, бародаро, дароед ҳамин ссылкаи Шавқат Ивазов лайк монед ки давол нишавад. Умаров Мадина, ссылка монда, дароятон шавед. Умаров Мадина ба Умаров Мадина, вот ссылку, которую ставили, зайдешь, лайк, коммент поставишь. Спасибо заранее. Ман худо гӯям, худо ёрам шавад. Ҳоҷи Сӯроб, ссылка мондам, бародарон, ман медароем ссылка Ҳоҷи Сӯроб. Ҳоҷи Сӯроб, табрик шумоё мекунем, табрик. 1000 шудаге, чанд рӯз 1000 шудед ки инҷа сабше зидон нашуд. Ҳам сразу мегуфтам ҳоҷӣ якта сообщество кунем. Табрик ҳоҷи Суҳроб, канали хуб. Шаламси, салом алайкум, хуш омадед. Чӣ саломатиҳо хуб намебинам чанд рӯз шуд. Муҳаммад Иброҳим, салом алайкум, хуш омадӣ бародарҷон. Лайкҳои монетон. Добрый день нашед барои ман. Добрый день мешавад. Добрый день, Муҳаммад. Уҷа шуд Муҳаммад, ссылка кунин комментарий. Дӯстон, добрый раҳмат мегӯяд. Добрый ҳаматон бародар, сози хубе, соз раҳмат. Шумо мепурсем, раҳмат. Дӯстон, дароед, як касе лайк эфира намонда. Муҳаммад Ибрагимов бародар, як лайк зан, лайк зиёдтар шаваду ки ссылката мон. Дӯстон, дароем, дастгирӣ кунад. Кадом одамое ки сообщество як сообществои дига мемонданд, зӯр мешуд. Ҳоҷи Суҳроб ссылка мондозам. Ҳоҷӣ, табрик гуфтам, ҷавоб надодед ё удалить кардед, чӣ ки нависта. Табрик шумо шуд, ҳазор шудагедон ҳоҷӣ. Ҳоҷиам як ссылка мондоза, Шавқаи Вазов, дароед, як лайк, як коммент монед, ҳамин хай возможность боша. Дур намешед, по-любому гашта берун мешед ҳамин эфир. Раҳмат, Муҳаммад Ибрагимов бародар, хуш омадӣ, зинда бош. Орион 44 шудум та мегӯям ҳоҷи Суҳроб. Салом дӯстон, шудум та жду мегӯям. Ҳоҷи Суҳроб ссылка мондосанд, Муҳаммад ссылка мондосанд, Муҳаммад ссылка мондааст. Салом дӯстон, ссылка мондааст. Ҳоҷи я жду, Орион теҷи мегӯяд. Ҳоҷи Суҳроб 1:06 даст бурдем. Дӯстон, якдигарро дастгирӣ кунед. Сомонҷон, инҷа ман номро додам. Апаи, добрый день, дастгирӣ кунед. Мадина дӯст бурдем мегӯяд. Саломи ғарибон. Дорогие друзья, я один ссылку ставлю, если кто заходит, лайк захочет, если, пожалуйста, заходите, лайк, коммент поставьте. Спасибо заранее. Ҳоҷи Суҳроб мегӯям, Умаров 567 дӯст болидем. Ҳоҷи Суҳроб дӯст шудем, Умаров, Мадина Умаров бошам. Админ мне таджики билмин дӯст. Умарова Мадина говорит таджики, намефаҳмам бародаро. Умарова Мадина, ҳоҷи Суҳроб дӯст болидем, сказал. Тоже дӯст, друзья здесь тебе подпишут, имя твое пишет или фамилию. Ты помнишь, что они с тобой дружились, тоже заходи, подружись. Бародарон, Мадина кисе забони узбекӣ мехоҳад фаҳмонад. Мадина, заходи, пожалуйста, на это мой ссылку, лайк, коммент ставь. Очень благодарен буду. Админ 49 лайк ай видео. Раҳмат. Раҳмат бародарҷон, ҳазор раҳмат. Зинда бошӣ, Муҳаммад Ибрагим бародарҷон. Муҳаммад блогер хон шудам. Муҳаммад болоро. Добрый день, Муҳаммад, шуданата ман дидам, рост болоро хон мегӯ, ман худам нафаҳмида бошӣ, гуфтам ба холам ҳаминҷа ку. Ха ҳоҷӣ нағз омадед, ҳазорро дидед шумоям. Худо хоҳад, илоҳим ҳама ба ҳамин муродош расад, ҳазор шава, сообщество шумо шава. Мо даба як дастгирӣ мекунам бародарон. Кто хочет многие подписчик, подпишитесь на мой канал. Если грузиться хотите, 14 канал. Бародарон, Муҳаммад Ибрагимов рост мегӯяд, 14 канал дастгирӣ мекунам. Марҳамат, дароед. Шаведаша. Кадом одаме ки мехоҳад, добрый день, дастгирӣ кунед бародаро, хело сабоба мегиред. Солеҳҷонро дастгирӣ кунед, ҳоҷи Суҳробо бародаро дароед, дастгирӣ кунед. Мана ҳазор шудааст. Бо шуморо дастгирӣ мекунам. Чӣ ба ин хел чӣ ба ҳамин ҳаромон як хелаш мешавад? Бародаро, шавед, ин хел накунед. Наҷим Наимҷон, салом алайкум, хуш омадӣ бародар, раҳмат барои лайкат, хуш омадӣ, боло ба гузар братҷон. Бародаро, шавед, якдигаре дастгирӣ кунед, накунед нахел шудим гуфта дурӯғ нагӯед. Илтимос, илтимос, хоҳиш. Умаров Мадина, ссылка мондозад, дароедон бародаро, дастгирӣ кунедтон. Саломи ғарибон, ссылка мондозад, дароед, дастгирӣ кунед. Аз муз студия, ссылка мондоз, дароед, дастгирӣ. Аз муз студия, ты на меня подписался или нет? Я же тебе подписывался. Нашидагӣ бошед ки мебаром, нашудагиҳо ба бешаанд ки мебаром. Бародаро, касе нашудааст мегӯяд мебароям. Муҳаммад, Муҳаммад Ҳидоят, Муҳаммад Ҳидоят, бародаро, касе нашуда бошад мебаром гуфтосад. Шаветон нашуда бошед. Зинда бошед, касе боше. Вақти вай сар шуд. Ҳамон рӯзе ки ман пир будам. Ман нигоҳ кунед, он бародарон чӣ хел мешавад. Ссылка далил намекунанд одамо. Мана ҳамин лайкҳо кам шуда барафт. 98 лайк буд, 94 шуд. Бародарони азизи ислом, ҳамин ман гап нест, дӯстон, ссылка ҳои удалить кунед. Ман ба худо, ба худо чандта лайк уже рафт монда. Мадина 569. Майля, рафтам шаҳртуз. Бо куҷо, бо чӣ пранк кардоти шаҳртуз? Апай, добрый день, рафтан немеям. Ҳоҷӣ, ман шудам. Шаҳртуз, бо кадом пранк сар кардӣ? Дӯстони азиз, мана ҳамин ссылка ҳои удалить кунедон, илтимос. Нигоҳ кунедон, чандта лайк, 90, ай 98 та, 90 шитам лайк, лайк гуфтам, мана 90 та, моли худо чанд. Илтимос, ссылка ҳои 89 шуд. Ҳама ссылка ҳошо удалить кунад, дӯстони азиз. Худои аҷоибо шуд. 10 та лайк уже кам шуд. Раҳмон Забиров, салом алайкум бародар, хуш омадӣ, ҳамон дӯсти азизам. Ҳамон лайка як шатта кун, братҷон. Бародар Раҳмон, лайка шатта кун, дӯсти азизам. Мана ссылка отон удалить кунед, он дӯстон. Нигоҳ кунед, чӣ кор шудоса. Ҳоҷи Суҳроб, ссылка мондам. Ман ҳозир як доширак хӯрам. Шаҳртуз, доширака хар бизан, доширак афқати зӯра. Доширак дам бод. Дӯстон кани ҳа якдигара дастгирӣ кунед, Солиҳҷон дастгирӣ кунед даромада. Дӯстон ки ба дошира харам ном нависе ку. Оптом мегирӣ чӣ шаҳр дӯст? Илтимос дӯстон ссылкаи боло кунед. Духтари оча, салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат, дар боло гузар, ҳамин лайки эфир якта зан зиёд шавад кунӣ. Духтари очаам теҷикӣ, духтари очаам теҷикӣ якта лайк зиёд кард, раҳмати калом. Касе сообщество дорад, сообщество монад дӯстонам. Ҳамин эфир хелеҳо хуб мешавад. Баҳодурҷон, салом алайкум, бародарҷон, лайк як шата зан есть канал. Як лайк зиёд кунедам дӯстон, лайком кам шуд, ҳозир ки 12 та лайк уже гум шуд. Баҳодурҷон бародар лайк мон. Духтари 9 километр братҷон якта сообщество монда, илтимос брат. Бародарон 9 километр дастгирӣ кунедон. Брат як сообщество мон 98 та лайк буд брат. Лайко 89 та шуд гашта. Чӣ гапҳои нав, ҳамун гапҳо, ҳамун гапҳо гуфтагима карди ё не? Махи гуфтагима карди ё не? Шаҳрту гап нест, шумонда дута мехарам. Апаи добрый день. Дӯстон хуш омадед. Акаи овора брат ба Лолазоре якта вай мо сообщество бародаро, ҳамин ба Лолазор ба дароятон шавед. Ҳамин насиба нашудиш ки рафт апакоҷон. Акаҷон админ мара реклама кун 200 шавам. Бародаро аз муз студия мегӯяд мара дастгирӣ кунед, ман 200 шавам. Дароед дастгирӣ кунед. Духтари очам ТЖК мана марҳамат, ман шудам, ман ссылка мемонам, даро ҳамин ссылка ба ТЖК. Хай кун хи нигоҳ кун ҳамун канали ваят хати. Мана духтари оча ТЖК лайк коммент мон. Барои манам баъди эфир бо туи дастгирӣ лайк даромада лайк монам дар видео. Духтари оча ТЖК бародарам вай сад асрорӣ. Братҷон як сообщество мо эфира. Мон як сообщество мо эфира братҷон. Гохи даро меха бин гуфтагима кун. Духтари оча дидими асрорӣ бародар 9 километр мондам админ. Зинда бошӣ, раҳмат братҷон. Бародаро ҳамин вай дароятон дастгирӣ кунед, илтимос овораи 9 километра. Меха чо карди гуфтагима буд кун. Саломатиҳо хуб. Хуб ҳамин тавозӯъ мегӯем касал шуда, ҳаваи ба худо ягон хабар нест. Температураш 41-42 мегӯянд. Тавозӯи ҳақиқат касал мегӯянд дар больница. Худаш телефонаш дасти худаш не, одам ба занг задам. Раҳмат духтари оча, духтари оча, духтари модар дар сайт бародаро, духтари модарамо дар сайт, духтари мамочка. Дастгирӣ кунед. Овораи 9 километр бародаро дароед дастгирӣ кунед, дастгирӣ мекунад. Раҳмон бародар куҷо шудӣ? Як вай мондӣ? Админ чӣ ба давление намеояд дигар Э вай ҳама вақт намебиёд, братҷон, ҳама вақт намебиёд. Бародарҷон, вай як вай мо Раҳмон, брати азиз, став это Самира Сумия, марҳамат, хуш омадӣ. Салом, бародаро, хуш омадӣ, бародарам. Лайк шарта кун, марҳамат, дар боло гузар. Кадом одаме овари нӯҳум километр як нафас 74. Раҳмат, хуш омадед, дӯстонам. Ду кас канин лайк занед, ҷош ба ҷоша сараш гаранг шавад. Вай Раҳимов, короче, ҳама вақт намебиёд, барои ҳамин қабила накун. Дӯстон, лайкҳои эфира омадаги одамо монедон, марҳамат. Мана 14 нафар. Кадом одаме ки мехоҳад ҳамин комментари ҳамин видеои паслини ман комментам намонад, лайк монад, ҳамин видео дарод як лайк монад, хелеҳо миннатдор мешавам. НТЖ салом алайкум, хуш омадед, марҳамат, дар боло гузаред, лайка монед, ключа додам, дӯстам. Раҳим шудум, раҳмат. Баҳодурҷон, тоҷик шудум, бишажду Муҳаммад мегӯяд бародар. Самира нӯҳ километр чин корасикати. Бародаро, Аваз, салом алайкум, братҷон, хуш омадӣ. Ҳе, мана марҳамат, Аваз омад. Ссылка вай додам, ключа дароед, дӯстонам, лайк монетон, лайк парад, лайк. Чӣ ба доширак реально доширак хӯроки зӯрай. Як реклама кунам доширака дар канала. Овораи нӯҳум километр, бародаро, ман инҷа ссылка мондозад, дароед, мана хел, мана ҳамто бизанед, тамом. Шумо ба чӣ меравад? Дӯстоне ки дар овора нестед, ба ҳамин бародаро нестед, бишавед. Дӯстоне ки лайки эфира намондед, монедон, дӯстон. Як лайк аз шумо мондан, ҳамон лайка монед, дӯстони азиз. Садоят мекунам, модар, садо кун. Садоят мекунам. Хӯред неагане. Ключ мана, э э э бахшиш, Самира, бахшиш, ба худо ключ додам, чӣ мехоҳӣ, Меҳрима? Салом, Меҳрима, чо кардӣ гуфтагӣ мена? Ман гуфтозам ба канали дигарангӣ он гуфтагим ба. Кадоме ки лайк намонда монед, бахшиш, ба худо ба он Самира ключ метиҳам гуфтам, инҷа надодам, бахшиш, урз урз урз. Бародарони лайк намонда, лайк монед, як лайк аз шумо ягон гап нестай. Агар рӯзат шавад душман, дӯстони адигри дастгирӣ кунедон, илтимос. Меҳрима гап зан кунӣ, чо кардӣ? Чорум лайка кашед, зинда бошӣ, лайкат бою, лайкат ба раҳмату гуфтагӣ ман набуд кун. Амрулло шудам бишам, мегӯяд Муҳаммад бародар бошам. Сумия ТЖ я жду тебя, мегӯяд салом ғарибон. Як нафар меҳмон шавед, манам мешам, мегӯяд. Я ҳамин ссылкаро удалить кунед он дӯстонам. Агар дӯстан шарту душман охи ба сайти асосият биё ҳамон вай инҷа ба нагуфтозам ман лайк мо ҳамон ссылка ба мон ман реклама мекардам. Эй худо зади кард мана ба ҳамин тура дина бозор гуфтозам. Нагӯям номи ҳамон сайта гуфтӣ. Бародаро касе ссылка мондозад дастгирӣ кунедон, ссылкаро удалить кунедон, хелҳо хуб мешавад. Раҳмон бародар як вай намонди сообщество братҷон. Э брат як сообщество кун. Ҳамин эфира кун як сообщество. Майлаша кас ду рӯз бого майлаша каш мегӯӣ. Тамомҳои ба лаззат шудум 499 як канали дига 500 кунед тамомҳои ба лаззата. Раҳмат Муҳаммад Амрулло шудам ё СМС нами СМС ҳама ба намерад дӯстон, ин СМС ҳама ба ҳама вақт намеравад. Вай чӣ ба шумо вай мекунед? Аваз бародарҷони азиз чанд каса пурсидоз ҳамҷо сообщество номдоз як сообщество эфирамон братҷон. Братҷон як сообщество мон чанд каса гуфтум инҷа намон брат. Аваз эфирот иштирок кунам братҷон, як хоб бигӯ ман мемонам та манам сообщество брат. Шартуз доширак мосурда партофтам, шикамам дард шуд. Шартуз ба худо ту. Зинда бошӣ братҷон, ҳазор раҳмат аваз. Ман обязательно дар эфир кадом вақте иштирок дорам, братҷон ҳой мегӯям ман сразу мемонам. Бародарое ки мемонам ман ответаш метиҳам дар ҷомда. Без проблема. Худо хоҳад бо ман ҳозир рои нав мебиён дар канали акам инҷа. Бародаро шавед ссылка. Ҳамин касе ссылка мондост ин даст дароз кард ки салом кун бародаро. Шумоам даст дароз кунед, салом кунед, ссылка я дигар будароед шавед. На я ҳамин ссылкаро удалить кунед он бародарҷонои азизи ман. Подписчикои азиз. Ҳамин таомҳои ба лаззат агар ҳаминҷа 500 мешуд ганда зиёд шуд. Канин таомҳои ба лаззат ссылкаш чанд шуд? Таомҳои ба лаззат 500 кунем агар бо мегӯем ки 510 кунем. Бародаро дароед якдигарро дастгирӣ кунед. Акай аваз ҳамин чӣ ба ман ҳозир ки 98 та вай доштам, лайк доштам, 87 ба фуромад лайк гашта хай бо бонам одамо омадан дӯстон мондан. Чӣ ба ҳамин хел шуд брат? Раҳмат братҷон, ман фаҳмидам ман кадом вақте дар эфир иштирок дорам. Иншоалло манам мемонам. Мана бо гашту сар кар кунем. Ҳамин лайкҳо чӣ ба бозӣ мекунад аваз брат? Теҷа уз Муҳаммад ҷудо мегӯям. Амрулло ҳамин мардум номҳои туи бисёр гирдозам. Бишав ҳамин мардум ба дӯстам. Раҳмат бародаро. Ҳама шумо шаб Амрулло. 9 канал дар кор гуфтем, омадем инҷо уҷа 10-12 канал шуда та. Ҳа, ҳамин хел шуд па. Ютуб хуло шуд, ҳамин хел кард, оса просмотрҳои кам кард. Ҳам ба худо ҳамин хел шуд. Дина дар як эфирам 30-та лайк буд, 10-та лайк мо. Какой-то 40-та лайк буд, 10-та лайк мо ба худо. Чӣ мехел кард? Просмотраш 400-та буд, 200 чандта мо. Ҳамин одамо мегӯянд ссылкаҳои удалӣ накарроз ҳам барои ҳамин бисёраш ҳамин хел мешавад. Ҳама ҳисоб. Як дизлайка кадом дӯстам монда? Эй зинда бош, эй зинда бош. Кадом дӯстам монда бошад, зинда бош. Дӯст медорад я. Ман ҳеҷ намегӯм, раҳмат мегӯм барои ваям. Як нафас шудам туда. Ҳамон як лайка гирифт кадом инсону ин ту то. Раҳмати раҳмат. Ха, аваз барад ҳамин дия. Ха, чӣ мегӯем? Барои ҳамин дӯстҳо пешраван ҳеҷ гап нест. Чо мекунам? Дӯстон я ссылкаро удалӣ кунедон. Рӯсии Месси бародаро салом ба ҳама гуфт, мана ҳаминҷо буд, бо омад дастгирӣ кард, дастгирӣ кунедон. Аз мусудия бародаро дарои дастгирӣ кунед, як кас дар кор барои 160 шуда. Аз мус мегӯяд як кас дар кор барои 160 шуда. Бародаро ман дарои як каси дига ҳамин 160 кардам. Ҳаёт салом алайкум, ман ҳаёти ман салом алайкум, хуш омадӣ. Якта лайка бизан, ҳамин кадом наш гирифт лайкҳои диз мондааст якта. Ҳаёт лайка меравад, лайкаша гирифта меравад. Мурғо бисёр. Як нафас дорез лайк, як омад, хай гуфтем мана мондо ссылкаш ҳамин дия. Мадинаҷон хуш омадӣ мегӯяд аваз. Чӣ мекунем? Акнун табалло кунем як нафас, ин мардум ҳам хешидем, чӣ кор кунем? От дизмон мегӯяд. Мурғо бисёр ман медонам як нафас брат, чӣ кор кунам? Ин мурғои жарид каросан, ӯру эру ба эру ӯру бо кама хел корошон каросан. Раҳмат аё лайк базо раҳмат. Ин дар канали акаи вай омад ҳаёт ман ба худам, хай худам ман ба ҳаст неки ҳаёти ман. Неки баъд як канал аваз брат вай мондаам дид омад. Раҳмат акаи аваз. Бародаро ва хоҳарон як дастгирӣ кунед, илтимос. Амрулло мегӯяд Амрулло. Ра не акаи аваз бест бас. Баъд гӯш кун ба як дига каналҳо омадан вай лучи ҳамин лайк мӯл ҳамин як атмина. Лайк мӯл мешавад, бо ин ютуб сараш гаранг мешавад. Братҷон бест ҳам ту раҳмат. Худо раҳмат брат. Ҳамин ҳам ту истоданат ман ба бас. Ҳамин якта одам мебиёд, ҳамин якта нимта мемон накун, аввал хуб аст ки ин ютуб чото последнее время бисёр вай кароса. Ман як бачаҳо ҳастанд 14-15 канал доранд, мемонем гуфтам, ман гуфтам не бародаро монетон. Бо ҳозир ки нафас омад бо аваз раҳмат бар ҳамин аваз ман ҳамин теҷаваям каналат. Кадом канали ҳамин ту ман дута канал ҳастам. Бес братҷон лайк раҳмат лайк ҳамин якта нимта бародаро мебиём мемона ҳавай дия. Чӣ мекунӣ акнун? Маҳина бо духтарам салом алайкум, хуш омадед Маҳина бо духтарам. Марҳамат дар боло гузаред, лайк як шарта кунед. Ман як ссылка мегӯям, кадом одамое ки ба ҳамин ссылка нестам марҳамат кунанд. Самира Сумия, э сағир бача худат кун гуфтостум, намефаҳми. Самира кира гуфтосӣ? Самира бас сағир саг бача худато ҳурмат кун. Чӣ Чӣ нафаҳмидам. Самира қити ки ҷанг кард ҳола? Астағфируллоҳ гӯ, Самира қити ки ҷанг кард ҳозир? Наҷиҷонбек салом алайкум, хуш омадӣ, марҳамат. Лайка як шарта кун, бародари азизу. Ключа додам. Канали Шаҳртуз ТВ. Самира, ман шӯхӣ кардам қати аз шумо. Э, вай шӯхӣ мекунад омада. Чӣ гап шуд? Куҷо мерӣ, Мадинаҷон? Аваз ман ключ додам та. Ай шӯхӣ мекунад, дӯстони нав омада, ҳамин лайк монетон, дӯстон. Мадина Шаҳртуз, Шаҳртуз бародар, қати Самира ҷанг накун. Вай шӯхӣ мекунад, Шаҳртуз ҳамин хел чақчақи шӯхӣ мекунад, дӯстон. Маҳина бо духтарам куҷо шудед? Ам лайки эфира як шарта кунетон. Нажодбек Эшонкулова, пожалуйста, лайк ставь, вот где 96, лайк ставь. Нажодбек Эшонкулова, добро пожаловать, спасибо, хуш келисиз. Маҳина бо духтарам куҷо шудед, апашка? Сад ҷону дил фидои як муддаои модар маҳду гузориш орад даст. Раҳмат, братҷон, аваз исту чорта инту ссылкамо як чақчақ кунед, брат, мешавад. Ҳамин якта нимта. Добрый день, апашка, дароитон. Бародаро, ҳамин апашкаи дароитон дастгирӣ кунедон. Хело сабабҳое мегиредон. Самира мегӯям, нагӯед мага. Хурпуштаки хурпуштак мегӯям. Случайно девона набошаши. Хуршед Ҷумазод, акаи Хуршед, хуш омадӣ, раҳмат барои 98-ум лайк, зинда бошӣ. Лайк аз номи ман, брат, зинда бошӣ, братҷон, зинда бошӣ, додам. Болта бух. Раҳмат, аваз, братҷон. Ба худо ҳаминҷа чор чақчақ кунем, хуб мешавад. Меҳрима, чӣ ба мана намебинӣ? Ман дидосам тура, як омадӣ, як бор кунӣ, нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун, кай нависагӣ ту? Чӣ гап инҷа, чӣ ҷанг даст чанд ка дастгирӣ кунам ман? Бародарон, Меҳрима мана инҷа мегӯяд, ки ман чанд касро дастгирӣ кунам. Маҳина бо духтарашон дар ҳаминҷа, марҳамат, зинда бошӣ, аваз, брат, исто, ба худо ба каналот набиё, мана ҳамто исто чақчақ кун, бас. Раҳмат барои лайк, братҷон, зинда бошӣ, ба худо на. Лайкҳои хеле ки хесадам ба гап пашмон мешавад. Диёрбек, салом алайкум, хуш омадед. Ключи қаппед, лайк шатта кунед. Э, Диёрбек омадан, Диёрбек, Диёрбек, зинда бошед. Ҳамин вақт акнун як бор 100-та лайка дар эфир гирифтам. Раҳмат барои 100 лайк. Э, зинда бошед. Меҳрима, ман чанд кас дастгирӣ кунам гуфтам, ман чанга дастгирӣ. Меҳрима мегӯяд ҷанг, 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 намон ҷанг нашавад. Ҷумъахонзода шудум шаве, Ҷумъахонзода. Ҳозир худам нигоҳ мекунам, акай аваз, зинда бошӣ, братҷон, бист, брат, чорта гап те инҷа кани ман ҳамин Ҷумъахон куҷо? Ҷумъахон ман Ҷума Хуршед Ҷумъазода ба ҳаста. Хуршеде гуфтасам ба худам. Ҷумъахон гуфтан наҷо бародар. Э, э, э. Alloh oldiga bor. Ана ҳастам, 40-ум лайка мондам. Ин хелаш намешавад, дӯстам, ба худо залал дорам ман ба. Мана як ссылка мемонам, дӯстон. Ҳамин ссылка касе дарод лайк монад, хело миннатдорӣ мекунам. Ҳамин ссылкаи лайкаша бардоретон. Маҳин эва Меҳрима ҳозир ҷанг кардан, эфиратон ҷизора ҳеҷ гап ҷанг не, оно шӯхӣ кардосам. Меҳрима, гӯш кун. Саломатӣ дигар. Солеҳ шуду мегӯяд: бародарон, дӯстон, илтимос, ҳамин ссылкаҳои болои як буроедон, ҳама хабар гирад, удалить кунад. Илтимос, ина бинедон. Дастгирӣ кунед якдигара, раҳмат барои ҳаматон, дастгирӣ кунедон. Чорта акаи Аваз куҷо шуди, брат? Кор дори хона? Ман ҳамин рӯз корҳои нагуфтам, пагоҳӣ кор гуфтам, пага гуфтам то соатҳои 11 кор мекунӣ, 11 шаба. Вай мама гуфтам. Самира теҷе механда, шарту ҳамон корот намондӣ. Дӯстони азизам, касе мани ҳамин ссылка ба даромад, лайк мона. Акаи Аваз бест, мана ҳамин Аваз 104 лайк зад, зинда бошӣ. Ҳама ресуим туи ключта ки гирифт? Ё дига канал кида монди? Додам ключ. Дига канал ключта ки гирифт, дӯстон? Раҳмат барои фаҳмидатон, ба худо чӣ гап шуд? Аваз раҳмат, бираҷон, ин чӣ бин хел кардӣ? Як чек шуд. Додам ключ, бародарҷон. Ключ доштӣ ку, ключ аз куҷо шуд? Бародаро, илтимос, ссылкаҳои боло удалить кунедтон. Ба худо вай чӣ гап шуд? Диёрбек, я с вами жду вас, мегӯяд Маҳина бо духтарам. Илтимос, касе ҳамин ссылка бидарод, лайк монад, хело миннатдорӣ мекунам. Акаи Аваз, зинда бошӣ. Бес, братҷон, ба худо ҳаминҷо чорта исту, ба худо вай ин ютуб по-любому вай вай мекунад. Лайки мела вай мекунад. Чорта исту, ҳамин як одам биёд, ама як лайк монам, ман вай ба хурсандам, братҷон. Бес, братҷон. Дидам подписатам кароси, братҷон. Ман ҳамин ссылки мондагӣ мана, бародаро, дароитон як лайк монетон. Дидам, братҷон, раҳмати калон дидам, ҳазор раҳмат, братҷон. Бес, ба худо ин лайкҳо бисёр ҳамин хел вайша мегирад. Бес, се чорта чақчақ кун, ба худо чорта ссылкамо шава. Ин чӣ гапе шуд инҷа? Ҳамин ссылкаи мондозам, касе ҳамин ссылкаи лайк шапак кунедон, дӯстон, ҳамин ссылки мондаги ман. Ай. Як нафармо. Ҳама рафт ку. Ҳамин ссылкаи бародарон, дӯстон, касе лайк намонда бошад, дарод лайк коммент дамонад, ответши бо метиҳам, ба худо. Аваз раҳмат, братҷон, зинда бошӣ. Диёрбек ждать дорам. Хуршед мегӯяд Диёрбек ждать дорам, эй бародаро. Э Диёрбек, бура биша. Не мана мардум дар ҳаминҷа будин, ин ман эфирам ҳаминҷа ки даромад? Видеоша ссылкаша ман даромадам, эфира ҷазир кард. Одам будааст, ҳамин чӣ коре кард, чиқиб вай минутам бурид. Ҳамин мардум мегӯяд ссылки вай бошад, гӯ надароя, мегирад, бо мекунад. Ҳама дар ҳаминҷа. Ман мана ссылки видео мондозам, ягон гап не, дароитон монетон лайк. Эфир не, одами эфир кароз аст. Видео даромадан намешавад, дӯстонам. Мебурад. Ман инҷо ҳозир ки 15 минут, 20 минут бурид. Одамо ман ҳамин инҷа маҳина бо духтарам. Ҳамин акай аввал зинда бошад, раҳмат омад, чӣ қадр дастгирӣ кард. Бародаро омадан, чӣ қадр дастгирӣ карданд. Раҳмат ба ҳаматон. Не, медонам хеле гапҳои не, намедонам неки. Ислам ТЖ, салом алайкум, хуш омадед, дӯсти азизам, марҳамат дар боло гузар. Лайк эфир як шарта кун. Ҳамин ссылка е ки мемонам, дӯстонам, админ иҷдад мекунам. Нажодбек Эшонқулова, вай ссылка ба даро вай кун. Ман Наҷотбек Эшонқулова ҳатман агар набошам мешавам ата як лайк як каме моҳам ссылки мондагим ба. Омон ТВ ку? Дӯст, друзья, кто пришел, пожалуйста, заходите. Ислам. Ман аваз брат, надо раҳмат, братҷон. Ҳозир гуфтосам инҷа ки акаи аваз хело миннатдорӣ кардосам. Хай, 104 канал ақди бас, братҷон. Лайкот ба раҳмат, ба худо чанд лайк монди ҳамаша ту. Нажонбек, Нажонбек, най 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 най. Чӣ ба сообщество ҳечи нест ва дӯстам? Ҳамон вақт соз бошед, апаҷон, маҳина бо духтарам. Ҳамин шартиш ягон пранк дилаш. Дастгирӣ кунед, 700 шава мегӯяд бародаро, оинаи Рашт, оинаи Рашт. Та дастгирӣ мекард ки 700 шавад, дӯстон, ҳамин ссылка ҳои яя одил кунед, илтимос хоҳиш мекунам аз шумо. Спалом, спалом, салом, спалом, салом, спалом. Қурғам Меҳрима куҷо шудӣ? Меҳрима гап намезанӣ, чо кардӣ? Майлаш, Аллоҳ нигаҳбон бошад, ман мепурам. Майла, братҷон, раҳмат, ҳазор раҳмат барори корту ба раҳмат, братҷон. Дӯстони азиз, ҳамин ссылка отонро удалить кунедтон. Раҳмат барои ҳамин омадан, братҷон, барои дастгирӣ раҳмат, барои сообщество т раҳмат. Шӯҳрат вай одами номаш дигар мекунад, ака номашро наменависам. Шаҳртӯз вай одам номаш чӣ гапе шуд? Сар шуд, пранга сар шуд дар инҷа. А куҷо хайр ҳама аспай? А куҷо хар ҳама аспай мегӯяд. Ссылка ҳои удалить кунедам, қурғам мехоҳам. Ха-ха-ха мегӯяд. Бародаро, ҳамин ссылка и мемондагиме як дарои лайк монетон, илтимос. Наоборот, 50-та лайк дошт, 48-та баъди ссылка монда лайк шуд. Добрый, добрый мегӯяд Қурғон. Қурғон тавозӯ ба занг задӣ ягон кас ба? Қурғон чо кардӣ? Га занг задӣ? Ош чай, ош чай, добрый, ай сӯхтан мондум, ношукрит. Куҷо шуд? Омон ТВ 144 мегӯяд: Добрый, чӣ механдӣ? Қурған ош гуфтам, хандид. Шаҳртуз манам ягон доширак гуфтӣ, доширак бинам дар хона боша, ягон доширак хӯрам, ҳавасам доширак рафт, баъд доширак гуфтам. Наҷотбек Алло, Маҳина бо духтарам мегӯяд: Наҷотбек Алло, Наҷотбек куҷо шуд? Гурангиҳо мазоқ мекунӣ. Гургангиҳо мазоқ. Охи ҳозир ош намекунам баъди ойлик. Инҷа ҳама русский, тоҷик нестай дар эфир. Дорогие друзья, добро пожаловать к нам в эфир. Просто заходите, просто лайк ставьте, просто друзья. Бизанед, бизанед, лайкай 150 бардоред. Одина хамир кардааст, келинаш фатир кардааст, бобо баҳин. Охи. Шартуз фазминди гапа мара фаҳмиди гапе ба нагуфтасам. Не апаҷон мегӯям. Дӯстон, ссылка мондозам, бародаро, шавед он. Аниса Умарова, хуш омадед, пожалуйста, лайк ставьте. И добро пожалуйста. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи. Апаҷон, хоҳарнаи, ҳам лайк эфира шатта кунеду марҳамат дар боло гузаре кунед. Ҳаминҷа як шартузу қурған ҳамаро хандондосан, ҳамин шуморо ҳам чорта хандонанд ки ҳамин пранк накардосан, хуб пранк накунанд. Механда бахо. Аниса, хуш омадӣ. Ӯ, дасти мана дидӣ? Ман шаҳртуз. Чӣ ба босӯхта мешинӣ? Добрый день, не, я не кардам. Шаҳрӯз ҳамин механда ки бо ягон пранк набардоред, он дар инҷа ки ҳастм ба балои шумо. Аниса, хуш омадед, мегӯяд Шаҳртуз, дастошо бардошта. Падари ин камари ба наъла дастал уже бинед. Ноҷидбек, бишав дар ҳамон ютуб манда шудӣ ё не? Охи ту сӯхтасти, фарёдш намекунӣ ай сӯхтан. Қурған механдад. Нозанин нозат бикун. Қурған мегӯм, занг задӣ? Ё ҳаваям пранкая ҳамон кап охи? Ба худо пранк бошад, ба ман ба хафа мешӣ. Зиндагӣ мераи пераҳе, банаи тарафи шумо даҳе, ана зиндагӣ маҷбурае. Ай, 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 ай. Зиндагӣ мери параҳе, Аниса Умаровае. Ана бародаро, зиндагӣ маҷбурае. Қурған ҷавоб ти охи браҷон. Ё ҳамон урус вай ба бопурсам-ми. Земфирова ми? Ҳоли ошо ёд бигир ба Файродушон мекунам. Охи то кай месӯзӣ? Қурған гапи ман ҷавоб наметиҳад ягон сухан. Ресӯшам коммент мондам мегӯям. Қурған ҷавоб наметиҳӣ бихолам гапҳои ман чӣ ба? Мегӯем? Ё ҳамин Қурған гапҳои ман нафаҳмид. Охай набошад, чӣ занг зада намегӯӣ, намефаҳмем инҷо. Ман занг вай кардам, голосовой кардам, гуфт ки ҳамин хел 41 42 дига ҷавоб надод. Бача нахоҳ ягон одам набошад ки равад бинад гап зана. Наҷибҷонбек Эшонқулова ман шумо ба Омон ТВ шудам бишавед мегӯяд ресӯем местонам шаҳртуз вай мазоқ дорад. Метонам шаҳртуз вай мазоқ дорад. Охи ин қурған ин шаҳртуз ҳамин эфирҳо фақат мардуме мазоқ мекунад. Худи ҳамин шаҳртузам бад неста. Дӯстони азиз, ссылкаҳои яя удалить кунед, илтимос хоҳиш мекунам. Ошиқ бачаи ту зор баҳри моша. Як пурс ту Қурған бин чи ту ба чӣ ҷавоб медиҳад. Ман метавонам ош кардан. Аввал беринҷа мепартом ма зер ош мекунӣ ба хиёлам. Аввал биринҷа мепартои таф метешами? Аввал биринҷа мепартом ман дегда. Қурған ношукри флют пачақ я видеои кун оша. Мошак нала достал ты уже. На ош мекунам ҳеҷ кас хӯрда. Конечно ту биринҷа якум бардори оша ки мехӯрад? Дар ин замон монанди ман лоиқ намеояд дигар. Қурғон куҷо шудӣ шудӣ? Қурғон куҷо добрый день шаҳртуз ту бо зӯри бад мекардагӣ. Або, ассалому алайкум, привет, привет, добро пожаловать, сходи на наш канал и ставь лайк, не забудь лайк ставить, пожалуйста, я ключ дал. Привет. Або Абдурасулов. Ключ дал, пожалуйста, лайк ставь, пожалуйста. Я заебал ты уже со своим кусанием комары, блин. Я ключ сразу, кто-то приходит, сразу ключ дам, брат. Меҳрима суроғ мекунам, суроғ мекунам, намебиёд, хайр набиёд, чӣ кор кунам? Дилам макор мондам инҷа меҳрима неста. Оҳо, меҳрима омад сари ҷал омад. Худут артист нашуди, админ. Артист не, артист мешудам, ҷомам инҷа буд ба. Ба артист мешудам, подписчикҳо медонӣ худошон пағас мезананд. Ҳам меҳрима намонд ки артист шавам. Бале, агар саго рӯсода ти дилаш беузур мешавад. Меҳрима чока? Гашафа ҳофиз шавед ҳама мегурезанд. Аввай гуфтам охи. Ҳофиз манам, бародарам мехонад. Подпишись на мой канал, мегӯяд. Если ответу сразу, брат, я это видео у тебя, наверное, я не могу заходить. Вот заходи на это видео, лайк, коммент ставь. Або Абдус Расулов, вот на это видео заходи, лайк, коммент ставь, я по-любому потом после эфира зайду, сделаю. Зеби артишӣ дорӣ? Хок дорам ман, артишӣ дорам, Аниса. Артиши хок дорам ман. Лайк ставил уже давно. Ты ссылку канала ставь, я чтобы заходил, проверял. Пожалуйста, друзья, ссылки вставляем и удаляем. Не, лайк на это видео ставь, вот на это видео, которое я поставил, коммент ставь. Если я у тебя нету, я зайду после эфира, тебе подпишусь. Просто ты сейчас вставляешь видео в лайк, это я не могу. Админ Зеби. Пранк, пранк, як рӯз пранк кардем, то ҳолия ба худ намебигӯм, шед мекун пранкатон кардӣ. Имрӯз бегоҳи канали ки ба мекунем? Канали Қурған, онҷо эфир будааст. Канали алими Қурған ба Шартуз. Канали Қурған ба як мекунем. Анам канал ба дариниш бега меша. Хуршедҷон бародар, имрӯз наметавонам брат. Имрӯз точно наметавонам, имрӯз ду одам вай кардагӣ наметавонам. Хай биё пага ё фардо мемонам. Пага аст, фардо аст, ягон коммент лайк мон хотиррасон кун, гап нест братҷон. Ду бори дигар овози хунукро баланд кунӣ, ҳашт одам меравад акаш. Хай тамом намехонам. Метавонам намемонад ин меҳрима, ман як овоз кунам, чорта хонам охе. Стоп, стоп, манда переводчик дар кор. Ноҷотбек навистан маҳина читат мекунам. Шавкат ака фаҳмон. На, аввали худам ҳам шудам, гуфтосам намедонам. Наҷотбек, Наҷотбек, друг мой, пожалуйста, дав дӯст бӯлидин маҳина бо духтарам. Дӯст бӯлидин, дӯст. Ягон ягон нормал қаб Аниса, ман шумо дорам. Аниса, ман шӯхӣ дорам. Ин хел нагӯед, хоҳар, овозаш нағз. Эй худо, эй худо, эй худо, эй худо. Шаҳртуз чӣ хел пранк. Ана ҳамин одаме ки пурсидо зад, ҳаминҷо ба ёфта мекард. Шаҳртуз фаҳмиди киро кардан кор. Худо хит кун дя. Наҷотбек, ту русский, что ли? Наҷотбек, ту русский, что ли? Гапи ҷавоб намедӣ, бародар Наҷотбек. Диди акаи Шавқат поклонникоя. Раҳмат. Бошен ҳама. Аниса куҷо мерӣ? Аниса аз ссылки каналта намондӣ? Одамо як медидан хай. Шаҳртуз ёфтӣ кира кардан кор бегӯен. Номаша намегирем, диди ака. Аниса чанд сола шумо? Аниса чанд сола шумо? Мегӯям. Окей, подписался на вас. Спасибо всем, кто поддержит меня. Бародаро, ман нафаҳмидам, ман нафаҳмидам, мегӯям. Як ссылкетон монед, ягон одам набошад шавад. Дӯстони азиз, касе агар хоҳад ки музиқаи хушрӯ гӯш кунад, ман ҳамин ссылки ман як лайк мемонад. Хело барои дӯстон шеваи хуб хондагӣ, байти хуб хондагӣ. 33 сола, як соли дигар туро надидам мерам. Аниса 33 сола пашка мекунам, 33 ба будӣ. Ва мехӯрӣ ма фаҳмо апаҷон. Ин просто фаҳмам гуфт, ин апаҷон гум ё подружка гум, подружимся. Подружимся гуфтоза бародаро. Або дарои дастгирӣ кунед. Або, сколько у тебя подписчиков на канале? Ты ссылка канал став. Ҷон Тоҷикистон фарзандат ҳастем, бар хизмати ту камар бубастем. Ҳамин ссылки мондагӣ мана дӯстон дароятон як лайк монедтон. Шавед. Маҳина апаҷон ссылка монед мегӯяд. Мана Маҳина бо духтарам Меҳримаҳонҷон манда шавед ссылка монам духтар. Дӯстону бародарону апашкоҳон як ссылка мондам дароятон касе лайк намондааст мона. Ссылкаҳотонро удалить кунедон дӯстакон. Шаҳртуз куҷо шудӣ? Ҳам Шаҳртуз рафт, ҳам Қурғоми. Э, якаи Хуршед. Акаи Хуршед ин хеле намегӯи каналам нест касе бра. Ба худо ман ганда ва ён вай шудам. Инҷа ҳама ҳастанд, не ягон одамо ҳастанд Ӯзбекистонам. Хуршед брат ин хеле ба худо. Ссылкаи боло я удалить кунедон. Ҳо апаҷон Аниса, ҳама тоҷикон ба фикрам. Ягон кас бошад дар Ӯзбекистонам ҳаст. Хуршед брат мана дидӣ ман ҳамин вай ҳамин хел мегӯяд, э худо, видео даромада нагӯ братҷон ки видео ман видеои вай гуфта. Ганда кора чизе шуд. Апаи Маина шуда метавонам мегӯям. Ман аз якти мо дар Самава Петербург, якти мо дар куҷо мон хеле дар Уфа боша шумо амонам дар ғарибӣ. Наимҷонбек дар Ӯзбекистон будааст. Наимҷонбек друг мой, дружить совсем, яъне дружится с тобой уже. Маина ботур Наимҷонбек чӣ да ҷавоб наметӣ тогда ман 2 соат жод гуфта истодам. Ина ҳамин хел ягон кас заби пранк надорад. Гӯш кун, гуфтам ки пранк кун. Бегоҳ куҷо ба? Ман ҳама одама дидӣ фаҳмидӣ ки? Меҳрима хуш келисиз. Ғарибӣ ин акаш гапҳои хушрӯ мезанад. Бегоҳӣ медони ан Шаҳртуз кира вай мекунем пранк? Я Нижбек шумо тоҷикме? Меҳрима ссылка мон. Меҳрима ссылка мон гуфтосам. Ҳоле бес ман туй гуфтам ки ҳамун даро ҳамун через он канала надаром реклама мекунам мегӯй гуфтосам. Меҳрима Ҳозир апаш. Ини табалло мекунем, баъд ссылка мемонад. Аз ту модар ибтидо ёбам ҷон. Оинаи рашт Маҳина отписаться па Ножидбек вай намешавад. Э хай нашуд як подписчик монетон як рӯз як рӯз хӯ. Ҳамин отписаться кардан чӣ мегиретон бародаро? Ба худо ман 5000 одамро подписаться кардаги бо зангӯлаш чӣ кор кунам? Ман ҳамин рӯзо чандин дин одамо ба лайк мемонам, ман ба намемонам, чӣ кор кунам? Табалло карда шинам, аткарам, лайка мегирам, ин хеле намешавад. Дӯст бидоред дӯстонро, ки шуморо дӯст медоранд. Дӯст бошад бигирад дасти рӯз, дар парешонию дармондагӣ. Гапи хуб мезанӣ, Аниса, рост мегӯӣ. Ҳо, якдигаре дӯст доштан ко. Мана Меҳрима як бинем чӣ хел канала. Оҳо, аҷоибот канал, чизои бамазза дошта. Ҳаминаша гирем хӯрем, кадомаша мехӯрем кани? Оҳо, оҳо, вообще. Афсӯс. Афсӯс, оиндааш афсӯс мегӯяд. Апаш ҳоли бо ваяш ҳам мешавам. Ана оҳо, апаш ҳоли бо ваяш ҳам мешавад. Меҳрима як дилаш калон ки Меҳрима ман ҳастум ин ку. Оинаи рашт дароитон дӯстон дастгирӣ кунедон, ссылка мондозад. Дӯстон дароитон ман ҳамин ссылки мемондагам як хабар гиритон. Касе лайк намондааст мона. Аниса шудум манда шав, ссылка мон мешавам. Аниса шудӣ? Аниса ссылката мон якани як касе ёфтам бинам барои пранк. Ман ссылки вай намедонам, шарту видео намедонам, ба худо брат уже чанд монетон бурид. Шаб пранкат бегоҳӣ ба мебинем чӣ гап мешавад. Маҳина апаҷон раҳмат, ман нафаҳмидам охи. Аниса ссылката мон. Раса шах будаят ме, раса шух будаят ме. Шӯхӣ накунӣ, ханда накунӣ, зиндагӣ намешавад. Ба мӯи сар кал шудагӣ, мӯи сар вообще сафед мешавад ба. Оина шудам. Оина мана Меҳрима шудата, Меҳрима бошам. Ман намефаҳмам охи. Чаро намефаҳмӣ? Гӯш кун, мана ҳам ту медароям. Мана ҳамин канале медароӣ, мои каналба, например, кани. Мана ҳамин мои канал медароӣ, мои канал даромадӣ. Ҳамин канал дидиам, мои канал, главный канал. Сета нуқтаро дидӣ, се нуқтаро медароӣ, поделиться зер мекунӣ, поделиться мебаром, инҷа коп ссылка. Коп ссылкаро зер карда, би тамом ссылката мондан мегирӣ, ягон гап нест. Меҳрима ҳамон рецептҳои марзияро подарка мекунӣ. Аниса чо кардаи ту? Аниса ту чо карда? Сири кал, сари кал сафед мешуда. Ҳо, сари кал чӣ сафед намешавад? Баъд мӯи сафед мебурора. О ака, ан ин камтар одамош бисёр шавад. О ака, камтар одамош бисёр шавад мегӯям. Дӯстон ссылкаҳои удалӣ кунед, то ман ҳамин ссылкаи мондозам дароитон як лайк монедон. Ба худо Меҳрима чо кардид? Гап зан кани акнун. Сари калам сафед мешинад. Афанди нафаҳмидагим, афандия. Ман кор баём, ха. Кор ба боши, ман ҳамин ссылки ман мондозам даро як каме лайк мон. Аниса бо худо хат марава бо алоқа давай комментарий паментарий чақчақ мекунем. Раҳмат ба суханҳои ширинат. Меҳрима, ту какой-то ба пол намедонӣ он чӣ? Каналро 1000 подписчик. Шарту чӣ хел пранк гуфт? Шарту золи як пранк надонам чӣ хел пранга. Як пранк мешавад мегӯяд, намедонам як пранки чӣ хел мешуда бошад. Вай Меҳрима тавозуни ҳақиқат реально касал буда, дар больница 41-42 температураш намефурод мегӯяд. Ман чӣ хай чӣ кор кунем? О акаш ягон кас падаркаш мекунад барои он ки ин вақт надорам. Ин футбол ба расписание қиди ҳами ваяш нависаги вақташ расписаниҳош вақт ёбад ин пеши меам чорта мебо чахчах мекунам мерам. Ин замон монанди ман лоиқ намеояд дигар. Агар ки лайк мондам ку ба ссылка чӣ хела. Вай коммент нависагӣ ба коммент ба коммент накардем ки ман тӯй даром ёбам. Лайк монди ман коммент дамон ки тура даром ёбам. Ман лайк мондам мегӯяд. Хай. Тез дӯст шудам. Главное биттаги хаттихти. Кофсади ҳозир ёбам. Кофтосум. Ара кофта нашин. Чира кофтоси? Ман ҳам даро болои силдам. Аниса ҳам чиз ақлаш мегирад дурӯғ кофтоса. Гап ба худи одам вобаста. Ҳаракат кун нағз мешавад иншоалло. Чӣ да гап дар худи одам температура бошад ва чӣ хел гапай худи одам Меҳрима? Тамом ба назари Ноҷидбек шиштум мешавад мегӯяд. Вай ҳамин Ноҷидбека ҳаминҷа ҳама пурсида шиштад ба худо. Шаҳртуз куҷо шудӣ? Не ака, чӣ шӯхӣ дорам. Э вай туям шӯхӣ, ман гуфтам ин шӯхӣ не, касал ба ростӣ мегӯям да касал да больница. Э мазоқ накунӣ, ман намефаҳмам ба худо бинем чӣ хеле ссылкаш. Ссылкаш хеле ҳамин коммент навис, ман ҳозир ҳамин аввали ҳамин видеои ман ягон комментарий навис, ман ҳозир рафта ссылки туи оварда худам мемонам. Ман тура чӣ хел ёбам гузоштам ссылки худта ман ҳамин видеои ман мондосам, ҳамин видео даро коммент мон, ман ҳамин комменташ мон бас, ман ҳаминҷо дос комментарий, ҳамин комментарий даро ягон привет ми салом ми навис, ман худам ссылки оварда ҳозир ҳаминҷо мемонам. Пеш бо тамоми ба лаззат чо кардӣ? Як канал дарои тои Меҳрима ҳамин тамоми ба лаззат ҳаст ё не? Меҳрима даимо навис барои канал гап. Тамоми ба лаззат дарои як канал вай кунед. Кардӣ ё не? Аниса чо кардӣ? Ждать дорам ки дарому. Ман бо даромадан наметавонам, намедаром. Аниса ана ман аймон надорам акаш. Як рӯзи тирамоҳ Аниса куҷо шуд? Ҷибек мегӯм ду бор навистам ҷавоб надода каналаш. Ягон комментарий дар видео шумо таомоди ба лаззат ва бародар дар Ӯзбекистон намефаҳмад ба худам забони тоҷикия. Анисаам рафт рафта. Меҳрима ани ман надорам. Меҳрима чок гап зан ту. Шабоям им шабоям им шабоям агар аз дар даро аз бом буроям агар бо арра буран ҳар ду поям базону гар наоям вафоям базону гар наоям вафоям шабоям им шабоям им шабоям агар аз дар даро аз бом буроям. Ман ҳамин мондосам ки ҳамин силкае ки ҳозир мондосам шабқаи вазв ҳамин ба даро камин мон тамом камин мон видеоҳотон куҷо ба ҳамин ба даром лайк монди ман ҳамонҷо ба гаш ба комментарий нависи комментарий мон ман худам ссылки туи мебиёрам мон. Агар во арра ман ҳам ту медарои ман ҳам дарои дидоси ана инҷо комментарий нависиги 64 комментарий 65 комментарий ту қизи медарои ман мон ссылкета ссылкета гуфтагам коммент мон тамом ман худам медарам ту ёфт. Ман ёфтам ата. Э толи амман нести тез бишав Аниса оли ягон подписчикам нана мана Аниса дидӣ дидӣ подписаться кардан чӣ хел ана хел подписаться кардан даромада. Ман куҷо шудам оли дидӣ ссылка нагирифтагам. Аниса чӣ кардӣ ссылка дигар гуфтам ҳозир мегирам. Ҳозир бародаро ман ссылкаи Анисае мебиёрам мешедам. Аниса дигаво бошав. Куҷо шудӣ? Сразу удалить кард чи? Нигоҳ кун ссылкаи чӣ хел мегирам. Ана поделиться ссылка коп ссылка мебиёем канали Шавқат ба ман инту мемонем ман инту мемонем мебиёем. Аниса мана як видео навистам. Мана ссылки канали Аниса дӯстон бародарон хоҳарон марҳамат кунед ссылки канали Аниса ба дароед. Ман хел даромади Аниса канали ман ба подписаться кард ду када подписчика ҳаст. Ҳозир мешавам одамо. Ягон видеоям надорӣ а? Оинаи рашк бипӯшав ман инҷо будагиҳо бипӯшав. Чун теғ ба даст орив мардум. Аниса ман ин ссылкаи маҳайна ба духтарам ба дарошав. Чӣ мерафт? Ягон чӣ мерава? Чӣ бо? Ҳеҷ чӣ намерава Аниса. Ягон одам надошти, якум одамат ман, дуюми одамат вай шуд. Ман ягон чи видео намемонам. Хай одамо дастгирӣ кун бишав. Ман ин таомҳои ба лаззат, маҳина бо духтарам амино охи вай ҳастанд, апашко ҳастанд, даро дуруст шав, дастгирӣ кунед, дигар қиз боз чақчақ мекунед. Ҳама гап бо мондагӣ бо хуб майла, хуб майла мегӯям. Садоят мекунам модар. Мехрима куҷо рафтӣ? Садо кун мусофир. Маҳина бо духтарам қарсак мезанам. Ҳаракат кунам нав кам-кам сарафаҳам рафсодем. Аниса Дония просто худаш ба нодонӣ задозад. Ҳамин вақт ки нафаҳмида. Хай мумкин чӣ гуфтан намешавад. Одамам намонда эфир кушем чӣ? Не, намефаҳмам, бовар кунед. Хай Аниса ёд гир, ягон чи мешавад дар охир. Мана Аниса хел ссылки худат нишон медиҳам, медароӣ, мана ин колокольчик мешави одамо буд, подписчикот зиёд мешавад. Хай мумкин ягон вақт ягон видео интерес мешавад, мепартоӣ. Ҳамин таомҳои ба лаззат бударо мана мехоҳед ссылкашон ба мана ҳамту чик шаб 500 шава айном кани. Ман тӯй даром дорам, тамошо кун, бовар кун. Ман тӯй дорам, дароед тамошо кунед, бовар кунед. Гурехтан. Ҳа, мегурезан рост. Ай ютуб тоза мекунад айне ками чизои росташ. Одам намон чӣ кор кунем? Аз ин ссылки дигар эфир бурд Шартуз. А, Шартуз хитрый человек, ҳозир ки чёрный список мемонад. Хай хоҳишаш майла, кадом дӯсте ки мехоҳад. Маҳина номи канали шумо чӣ? Маҳина номи канали шумо ман ҳамин хел Маҳина нависагӣ охи. Аниса ба фикрам шуди хоҳар. Анисаам куҷо шуд? Ҳеч ке намонда рафта. Не 5 нафар ягон кас гап намезанад ми? Меҳрима рафт ҳоли исто. Майла, таомҳои балаза. Хушонӣ. Раҳмати калон, хуш омадедон. Ҳазор раҳмат барои омадан, барои дастгириётон. Раҳматҳои калон, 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 калон. Айна обуна шудам. Наҷибҷон бародар, ман ба шудагӣ ҳастӣ? Ман ҳамин ссылка равам, як ссылка биёрам, монам, ман ба шав дӯстам. Манам дастгирӣ мекунам оянда бо Худо хоҳад. Ман ҳамин ссылки канала вай мебиёрам, брат, даро касе намондааст лайк монетон дӯстон, хело миннатдор мешавам. Ҳамин ссылкаи бин хабар гир дӯстам. Вишинка ин бо дига канал, номи канал бо дига кардем. Э, поздравляем, таомҳои балаза. Ссылкаҳои удалить кунедон, Наимҷон, агар ҳамин ссылка бикарда, хай ахирон дароетон, ссылки ман лайк монедон, паноҳатон ба Худо, ҳаммотон барори кор муваффақиятҳои баланд мехоҳам. Не, аз аввал ҳамин ссылка буд. Ба ҳаматон ҳо ҳо мани ҳамин, мани ҳамин мондагӣ ссылка ин канал, ҳамин канал эфир шудааст, даро ҳамин ба лайк мон, коммент мон дӯстам. Паноҳотон ба Худо, майлаш хай, паноҳои Худо ҳаматон ба муваффақиятҳои баланд мехоҳам бароятон. Рӯзҳои хуш мехоҳам, паноҳотон ба Худо. Наҷибҷон, даромадими? Ссылкаҳои удалить кунедон, илтимос дӯстон, паҳои 600 секунда айгӯям меша. Ҳамин ссылкаҳои я удалить кунед. Мустафо ТЖ, салом алайкум бародарҷон, лайк як шатта зан, брати азиз. Лайк як шатта зан, ключ додам, акнун як 5 минути ки мешинам барои худа шуда акнун бра. Як шатта лайк бизан баро. Оҳо. Дилам зада видео дорой. Дилам зада видео дорой. Мустафо браҷон, якта лайка мон. Раҳмат барои омаданат. Ҷӯраҷон, эфир давно сар шуда буд. Хай, бо мо ҳастем, бо Худо хай, бо видео. Ключ бепул браҷон, лайка мон. Мустафоҷон браҷон, ҳамин лайк эфир мо одамо ба ходам ҳамаҳои хуйроза ки эфир давно рафтааст. Дер омеда чӯта. Хай кор пор не ҳозир одамо. Зан ҳамин лайк 115 шаб брати азиз. Таомҳои ба лаззат шуданата бародар. Мустафо дӯстам, як лайк мон, хи лайк чанд пул лайк? Лайк намондими? Брат Зулия, салом алейкум, хуш омадед. Мана кулуҷа қапед, боло гузаред, марҳамат. Лайкҳои монетон дӯстонам, лайки эфира монетон, илтимос. Илтимос, лайкҳои эфири монетон. Раҳмат Зулия, Мустафо братҷон, лайка мон, брат, ами лайка ту мони 116 мешавад. Дигаре дастгирӣ кунедон. Дӯстон, лайка монетон. Раҳмат Мустафо ҷӯраҷон, ҳазор раҳмат. Хайр майла бародарҷон, хуш омадӣ. Раҳмат барои омадан, дастгирӣ. Чун теғ ба даст орӣ ва мардум наҳон. Наҷиббек бародар, ҳамун видео як лайк момон ҳамин видео ба дӯсти азизам ҳаминҷо бошӣ агар. Дӯстон, ки ба шуд шаветон. Эфир давно буд, одамам рафт. Монам я 10 минут дига меистам, бинедон. Агар хоҳедон, агар монам истам, нахоҳедон эфира вай кунам, кушам. Ссылкаҳои удалӣ кунедон. Салом, ку маро хабар гиред, манам хабар мегирам, мегӯяд. Дӯстам, мегӯям одам намонда холам, паноҳ ба Худо, чӣ мекунем дар эфири? Ягон эфири одамдор мерем, манам худам ягон эфир мерам, братҷон. Мустафо, майла братҷон, паноҳ ба Худо. Ҳамин ссылкаҳои болои ман ҳам мерем, як лабу 300 секунда роя кард. Мустафо, ту ҳам рафтӣ? Мустафо, ссылки боло кун дӯстон. Одам намон мегӯм, чӣ мекунем, ман бирем. Ягон касе омад, ягон гапам намезанам. Файзали, салом алейкум бародар, хуш омадӣ. Марҳамат, да гузар. Кулуҷ додам та брат, агар хоҳӣ кулуҷ монӣ, не ки одам нест, се нафар ҳаст, хуб се нафар ҳаст, гирӣ чахчах кунӣ. Мишен меша мегӯ, мани Мустафо ҳаминҷа ба Файзалӣ гузар, я дигаре дастгирӣ кунетон дӯстонам, ссылка монетон кунӣ. Соз раҳмат братҷон, аз ту пурсе. Шукронаи Аллоҳ гаштем да. Чор нафар кунӣ ссылкотон моно я дигаре дастгирӣ кунед. Дӯстон, дигаре дастгирӣ кунедон илтимос. Файзалӣ мегӯяд Мустафо 664. Бародаро, ягон одамам нест, эфира кушим, марди шумо я дигар бошида бошедон. Эфира кушам чун мекунам, одам нест дар эфир. Ё одам мебиёд ми? Чӣ гуфтед дӯстон? Эфира кушам ми? Бародарон? Ҳеч ке нест, чо мекунам? Эфира кушам мегӯ. Яҳо гӯедон. Эфира кушам ми бародаро, ягон эфири дига бирем. Дӯстон гап занӣ кунӣ? Ки ҷавоб надод ку? Паноҳи ҳама ба Худо. Раҳмати калом барои он дастгирӣ. Хело миннатдорам ба ҳаматон.